Пешрафту тараққиёт ва фатҳу нусрати миллати тоҷик, миллати фарҳангӣ, ҳимояи марзубум ва суботу муҳимтарин имконот дар чор фасли сол барои сайру сайёҳ, саноатию кишоварзӣ, озмунҳои ҷумҳуриявӣ, роҳнамои ҷомеа, хонаи умеди тоҷикони дунё, Тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед, ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Нашри муфассали барномаи ахборро манзури шумо мегардонем. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳайати роҳбарикунандаи сохторҳои Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон тағйироти кадрӣ анҷом доданд. Бо фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмонзода Абдуҷаббор аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон озод гардида, Насреддин Исматулло, ки дорои таҷриба ва собиқаи корӣ дар мақомоти давлатӣ мебошад, сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон таъин карда шуд. Ҳамчунин бо қарорҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Насреддин Исматулло аз вазифаи муовини якуми вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод гардида, Ҳамрализода Фаррух, ки дар сохторҳои мақомоти давлатӣ солҳои зиёд фаъолият намудааст, муовини якуми вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуд. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 ноябри соли 2025 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Насриддин Исматулло. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Насриддин Исматулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 ноябри соли 2025 дар бораи муовини якуми вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳамрализода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Ҳамрализода Фаррух Маҳмуд муовини якуми вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон озод намудани Раҳмонзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Раҳмонзода Абдуҷаббор Азиз бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 18 ноябри соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон таъин намудани Насреддин Исматулло. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Насреддин Исматулло сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 18 ноябри соли 2025. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун, шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва раванди корҳои ободонию созандагӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун, шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва раванди корҳои ободониву созандагӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. Дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд сарвари давлатро раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода ва дигар шахсони расмӣ самимона истиқбол гирифтанд. Маврид ба таъкид аст, ки бо ҳидоятҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ баъди бунёд, таъмир ва навсозӣ бештар аз 12 ҳазор иншооти гуногун ба истифода дода шуда, то моҳи сентябри соли 2026 боз 2 ҳазор иншооти дигар бунёд карда мешавад. Сафари кории президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз шаҳри Хуҷанд оғоз гардид. Нахуст бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави маркази саратоншиносии вилояти Суғд мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. 18 ноябр сафари кории президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бо ифтитоҳи бинои нави маркази саратоншиносии вилояти Суғд, ки дар доираи омодагиҳо ба таҷлили ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо сатҳу сифати баланд бунёд шудааст, оғоз гардид. Бинои нави маркази саратоншиносӣ, ки аз шаш ошиёна иборат аст, дар асоси дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд барои 200 кати табобатӣ сохта шуда, аз лиҳози тарҳ ва имконияти фароҳамгардида дар самти ташхису табобат камназир аст. Бунёди бинои нави маркази саратоншиносии вилояти Суғд моҳи августи соли 2022 оғоз гардида, иҷрои корҳоро бештар аз 200 бинокор ба уҳда дошт. Аснои шиносоӣ бо шароиту имконоти марказ ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки дар ин бино 43 ҳуҷраи табобатӣ, се амалиётхона бо маҷмӯи дастгоҳҳои муосири ҷарроҳӣ, таҳлилгоҳи клиникавӣ, биохимиявӣ, морфологӣ, иммуноферментӣ, ҳуҷраи тадқиқоти ултрасадо ва ташхиси эндоскопӣ мавҷуд буда, дар панҷ шӯъбаи амалкунанда боз 60 мутахассиси соҳаи тандурустӣ, хоса табибони саратоншинос ба кор ҷалб гардидаанд. Барои пешгирӣ ва ташхису табобати бемориҳои саратон ба маблағи бештар аз 7 миллион сомонӣ дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ, ки истеҳсоли ширкатҳои бонуфузи кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон мебошанд, харидорӣ шудааст. Табибон бо истифода аз ин дастгоҳҳо имкон доранд, ки саривақт ташхис гузаронида, бемориро дар марҳилаҳои ибтидоӣ муайян намоянд ва ба табобати беморони гирифтори саратон саривақт камар банданд. Ҳамзамон ин раванд барои татбиқи барномаҳои миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба мубориза бар зидди бемориҳои саратон саҳми назаррас мегузорад. Ин ҳам дар ҳолест, ки дар саросари дунё гирифторӣ ба бемориҳои саратон зиёд шудааст. Дар бинои иловагӣ қабул ва ташхиси беморон бо низоми мутамаркази электронӣ сурат мегирад. Ин низоми кор ба сарфа кардани вақти беморон ва ҳам табибону дигар кормандон мусоидат менамояд. Қаблан дар таърихи маркази саратоншиносии вилоят чунин таҷҳизотҳо набуданд ва барои корбарӣ бо таҷҳизотҳои номбурда мо мутахассисонро ба хориҷи кишвар равон карда омода намудем ва тамоми ин шароитҳо ба мо мутахассисон имкон фароҳам меоварад, ки усулҳои нави ташхису табобатро ҷорӣ намоем, то ки шаҳрвандо ба хориҷи кишвар нараванд, дар худи ҳудуди вилоят, дар маркази саратоншиносии вилоят тамоми он хизматрасониҳое ки пешбинӣ шудааст, гузаронем. Этот центр, если мы говорим вот в частности об этом учреждении, есть лучевая установка, есть лучевая терапия, есть современные операционные, где можно выполнять лапароскопические операции, открытые операции. Соответственно, целый корпус в этом центре выделен для проведения химиотаргетных и иммунотерапии. Да, мы сейчас находимся в операционной. Здесь видно, что операционная полностью оснащена, есть все условия для выполнения сложных хирургических вмешательств. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарият ва табибони марказ дастур доданд, ки дар вақти ташхис ва табобати беморон масъулияти бештар дошта бошанд ва дар беҳдошти солимии ҷомеа саҳми арзанда гузоранд. Зимни муаррифии шароиту имкониятҳои фароҳамшуда таъкид гардид, ки давоми солҳои охир 18 табиби маркази саратоншиносии вилояти Суғд малакаи касбии худро дар муассисаҳои тандурустии сатҳи ҷаҳонии хориҷи кишвар сайқал дода, имрӯзҳо дар самти ташхис ва табобати беморон аз роҳу усулҳои муосир кор мегиранд. Дар натиҷаи омӯзишҳои пайвастаи табибон 26 намуди амалиёти ҷадиди ҷарроҳӣ, 12 намуди усули муолиҷаи кимиёвӣ бо нақшаҳои нав ва иловатан 18 намуди таҳлили гуногун роҳандозӣ гардид. Ҳамзамон табибони марказ бо мутахассисони варзида ва профессорони соҳаи тандурустии Русия, Гурҷистон, Қазоқистон, Узбекистон ва дигар кишварҳои дунё дар самти ташхис ва муолиҷаи бемориҳои саратон ҳамкории судманд ба роҳ мондаанд. Амалӣ намудани чунин тадбирҳои муҳим ба монанди бозомӯзии кормандон ва муҷаҳҳазсозӣ бо дастгоҳу лавозимоти зарурӣ боис ба он гардид, ки рафтани беморон барои ташхису табобати бемориҳои саратон ба хориҷи кишвар коҳиш ёбад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарону масъулини соҳа ва ба табибон дастур доданд, ки барои пешгирии бемориҳои саратон дар миёни аҳолӣ бештар корҳои фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда, ҳамеша тарзи ҳаёти солимро тарғиб намоянд. Аз кушодашавии бинои нави маркази саратоншиносии вилояти Суғд хеле хушҳол ҳастам ва ҳамчун нафаре, ки ба наздикӣ аз таҷрибаомӯзӣ дар маркази илмии саратоншиносӣ ба номи Николай Николаевич Блохин аз шаҳри Москва баргаштам, бо бовари комил гуфта метавонам, ки ин бино ба стандартҳои ҷаҳонӣ мутобиқ мебошад ва дар он тамоми усулҳои ҳозираи ташхису табобати бемории саратон ба роҳ монда шудааст. Дар бинои нави марказ барои гузаронидани маслиҳату машварат ва ҷаласаю дигар чорабиниҳои соҳавӣ толори барҳаво бо фарогирии 100 ҷойи нишаст бунёд карда шудааст. Ёдовар мешавем, ки иншооти кӯҳнаи марказ ҳанӯз солҳои 60-уми асри гузашта бунёд шуда, дар ҳоли ҳозир ҳамагӣ 130 кати табобатӣ дорад. Акнун бо бунёди бинои нави марказ шумораи катҳои табобатӣ дар маҷмӯъ ба 330 расид. Ҳоло маркази саратоншиносии вилояти Суғд дорои 9 шӯъба, ки аз он шӯъбаи маммологӣ, шӯъбаи гинекологӣ ва шӯъбаи торакоабдоминалӣ қаблан дармон набуданд ва ин шӯъбаҳо ташкил карда шуданд. Дар маркази саратоншиносии вилояти Суғд шӯъбаи нави онкогематологияи кӯдакона ба фаъолият оғоз кард. Дар он тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ мавҷуд мебошанд. Дар фасли зимистон бинои иловагӣ ва иншооти ёрирасони он пурра тариқи маркази ягона бо гармӣ таъмин карда мешавад. Саҳни ҳавлии бино бо сифати баланду ободу зебо ва дилрабо гардидааст. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд ба номи Ҷаҳон Набиевро ифтитоҳ намуданд. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд ба номи Ҷаҳон Набиевро ифтитоҳ намуданд. Иншооти нав аз 5 ошёна ва таххона иборат буда, дар он фаъолияти 5 шӯъба ва дармонгоҳ ба роҳ монда шудааст. Баъди мавриди истифода қарор гирифтани бинои нав, бори аввал дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд фаъолияти ҷарроҳихона, ҳуҷраи эҳё, наҷот ва беҳискунӣ ба роҳ монда шуд. Ин мизи ҷарроҳӣ ҳаст, бори аввал дар муассисаи мо насб карда шуд. То ин дам дар ҷарроҳихона мо вуҷуд надошт. Мо бемороне, ки ба табобати ҷарроҳӣ ниёз доштанд, ба дигар беморхонаҳо ва беморхонаи вилоятиву беморхонаи пойтахт равона мекардем. Акнун рӯз мо имконият дорем, ки ҷарроҳиҳои ба монанди ҷоғар, ҷарроҳии ғадудҳои қафаси сина, гинекомастия, ҷарроҳиҳое ки бемориҳои ғадудҳои болои гурдаро дар ин ҷо анҷом диҳем. Дар маҷмӯъ бо дастгирии бевоситаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 40 дастгоҳу таҷҳизотҳои муосир ворид гардиданд, ки имрӯз шароити фаъолияти ҳар яки мо беҳтару хубтар гардидааст. Ворид намудани зиёда аз 40 номгӯи дастгоҳу таҷҳизоти нав барои ташхису табобат имкониятҳоро барои хизматрасонӣ ба нафарони гирифтори диабети қанд, бемориҳои ҷоғар, ғадуди зери меъда, бенаслӣ, норасоии ғизо, фарбеҳӣ, диабети ғайриқандӣ ва дигар намуди бемориҳо ба талабот мутобиқ гардонид. Инчунин дар марказ 4 шӯъбаи нав қабул, ҷарроҳӣ, бемориҳои ҷоғар ва кӯдакона таъсис дода шуд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулини марбутаи соҳа ва табибонро барои истифодаи босамар аз шароити замонавии мавҷуда ва хизматрасонии сатҳи баланд вазифадор намуданд. Маркази эндокринологии вилояти Суғд пеш 2 шӯъба фаъолият мекард бо 80 кат. Баъд аз супурдани бинои нав қариби 200 кат фаъолият мебарад. Дар бинои нав 62 воҳиди кори иловагӣ пайдо шуд. Агар пеш маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд як сол ба қариби 2000 то 2300 бемор бистарӣ мешуданд, баъд аз супурдани бинои нав қариб то 5000 беморҳои бистарӣ мешавад, табобат мегиранд, муоина мегузаранд, ташхис мегузаранд. Мо кормандони тиб ба Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхорию дастгирии ҳаррӯза миннатдории худро баён мекунем. Шароитҳо хеле ҳам хуб аст. Мо оянда ба халқи худ ҳамчун табиб хизмат мерасонем. Бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои нав шумораи катҳо аз 80 ба 200 расид. Барои ташкили корҳои омӯзишӣ, дарсҳои амалии донишҷӯён ва гузарондани чорабиниҳои гуногун толору ҳуҷраҳои таълимӣ мутобиқ ба тарҳи муосир мавриди истифода қарор гирифтааст, ки барои баланд бардоштани самаранокии фаъолият ва беҳтар шудани сифати таълим мусоидат мекунад. Мо ба Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории самимонаи худро баён менамоем, ки чунин иншоотҳоро ба мо таъмин менамоянд. Дар муассисаи мазкур шароитҳои беҳтарин, таҷҳизот ва дастгоҳҳои нави муосир ворид гаштааст. Ҳама ин боис мегардад, ки мо сари вақт ташхиси бемории диабети қанд, фарбеҳӣ, ҷоғар ва дигар бемориҳои эндокриниро гузаронида, усулҳои нави табобатро барои пешгирии оризаҳои онҳо ҷорӣ намоем. Тӯли 9 соли охир дар ҳамин беморхона фаъолият мебарам. Ман Донишгоҳи давлатии тибби Олтои Федератсияи Русияро хатм карда, барои хизмати халқу ватани худ, барои беморони худ, барои хизмат ба ҳамин беморхона корбарӣ карда истодаам. Мо ҷавонон кӯшиш мекунем, ки сатҳу сифати хизмати тиббиро баланд бардорем. Дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд шабакаи ягонаи оксигендиҳӣ мутобиқи стандартҳои ҷаҳонӣ таъмин шуда, технологияи ҳаводиҳанда фаъол аст. Иншооти нави тандурустӣ дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардида, дар маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд барои ташхису табобат мутобиқ ба талабот шароит фароҳам оварда шудааст. Саҳни бино чароғон ва сабзпӯш гардонида шудааст. Тандурустӣ яке аз соҳаҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат эътироф гардидааст. Бо мақсади рушди соҳа дар доираи сафари кории Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд бинои нави беморхонаи клиникии рақами 1 ва 2 маркази саломатиро дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бо истифода доданд. Ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ бинои нави беморхонаи клиникии рақами 1 ба номи Султон Уруновро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои беморхона аз 7 ошёна иборат буда, дар масоҳати 600 метри мураббаъ бо сифати баланд ва шароити муосири хизматрасонии тиббӣ бунёд гардидааст. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бинои беморхонаи нав дорои 7 шӯъба ва 200 кати хоб мебошад. Бо ба истифодадиҳии бинои нав шӯъбаҳои беморхонаи клиникии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ба 18 ва катҳои хоб ба 660 расид, ки имконияти фарогирии беморонро бо ташхису табобат васеъ гардонид. Дар баробари шӯъбаҳои навтаъсис дар бинои нав толори барҳаво барои гузарондани ҷаласа ва конфронсҳои илмӣ амалӣ бо 100 ҷойи нишаст, ошхона бо шароити хизматрасонии хуб омода карда шудааст. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нави беморхонаи клиникии рақами 1 шаҳри Хуҷанд 200 корманди соҳа бо кор таъмин гардиданд, ки дар маҷмӯъ бо кормандони биноҳои қаблан фаъолияткунанда 900 кормандро ташкил медиҳад. Дар шӯъбаҳои навтаъсиси қабул, эҳё ва наҷот, ҷарроҳиҳои фаврӣ, асаб, урологӣ, амрози занона, осебшиносӣ ва ортопедия шароит ва усулҳои нави табобат роҳандозӣ карда шудааст. Дар муассисаи тиббии мазкур дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳа, аз ҷумла томографияи рақамӣ, рентгени рақамӣ, сабти барқии дил, дастгоҳҳои нафасдиҳии сунъӣ, дастгоҳи ташхиси ултрасадо, таҷҳизоти муосир барои ташхис ва табобати гурда ва дигар намуди дастгоҳҳои безараргардонӣ, инчунин дастгоҳҳои озмоишии истеҳсоли кишварҳои Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ, Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Мардумии Чин ворид гардидааст. Соҳаи тандурустӣ ҳамчун яке аз соҳаҳои афзалиятнок дар мадди назари ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. Имрӯз шодиву фараҳи кормандони беморхонаи клиникавии рақами 1 шаҳри Хуҷандро ҳадду канор нест, зеро ки бо иштироки бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои муаззами миллат дар беморхонаи мо бинои иловагии 7 ошёна мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. Бинои мазкур бо тамоми таҷҳизоту лавозимоти муосири замонавӣ, ки аз хориҷи кишвар дастрас карда шудаанд, таҷҳизонида шудааст. Таи соли 2025 зиёда аз 20 нафар мутахассисони мо дар давлатҳои хориҷа курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзии касбиро гузаштанд ва тарзи истифодабарӣ ва кору фаъолият бо ин таҷҳизотҳои муосирро аз бар намуданд. Мо кормандони соҳаи тандурустӣ дастгириву ғамхориҳои Пешвои муаззами миллатро дар рафти фаъолияти ҳамарӯзаи худ эҳсос менамоем ва бо истифода аз чунин шароиту имконоти мусоҳид барои аҳолии кишвар софдилона хизмат менамоем. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо иншооти нав бо кормандони беморхона суҳбати самимӣ намуданд. Таъкид гардид, ки солимии ҷомеа ва рушди соҳаи тандурустӣ дар меҳвари сиёсати иҷтимоии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, дар доираи стратегия ва барномаҳои давлатӣ, аз ҷумла стратегияи ҳифзи солимии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 амалӣ карда мешавад. Имрӯз аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои иловагӣ беморхонаи клиникии рақами 1 шаҳри Хуҷанд ифтитоҳ гардид. Дар беморхона тамоми шароитҳо барои муоина, барои ташхис ва хизматрасонӣ муҳайё карда шудааст. Дар бинои нави иловагӣ 200 ҷойи корӣ ташкил карда шуда, имрӯз барои хизматрасонӣ барои беморон омода мебошад. Бо истифода аз шароиту имкониятҳои васеи фароҳам омада ва технологияи муосири таъмин гардида, акнун дар ин муассисаи тиббӣ ҷарроҳиҳои бариатрикӣ, лапароскопии бемориҳои гурда, чӯраҳои ковокии шикам бо усулҳои нав ва ғайра гузаронида мешавад. Мо бисёр хурсандем, ки имрӯз бо дастгирии бевоситаи ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нав ба истифода дода шуд. Дар шӯъбаи ҷарроҳии фаврӣ 6 нафар табибон, 8 нафар ҳамширагони тиб ва 12 нафар ҳамширагони хурд фаъолият мекунанд. Шӯъба дорои 25 кат буда, дар шӯъбаи мазкур ҷарроҳиҳои фаврӣ ба монанди аппендитсити шадид, бемории санги талхадон, эхинококки ҷигар ва дигар намуд ҷарроҳиҳое, ки имрӯз зарурияти фавран ҷарроҳӣ кардан ҳаст, дар шӯъба гузаронида мешавад бо усули муҳосири нав, яъне ки гузарондан бо усули эндовидеохирургия гузаронда мешавад. Бунёд гардидани муассисаҳои нави тиббӣ бо ба назар гирифтани зиёдшавии аҳолӣ имкон дод, ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар сатҳи хизматрасонии тиббӣ баланд бардошта шуда, як қатор амалҳои муосири дарёфт, ташхис, табобат ва гузаронидани ҷарроҳиҳои нодир дар соҳа ҷорӣ карда шавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки солимии аҳолӣ ҳамеша дар мадди аввал меистад. Аз ин рӯ такмил додани сатҳи тахассусӣ, ҷорӣ намудани усулҳои нави ташхис бо истифода аз технологияи муосир, баланд бардоштани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва муоширати хубу масъулият доштан ҳангоми фаъолият бисёр муҳим аст. Дар ҳамин ҷо Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ ду маркази саломатиро дар шаҳраки Меҳргони маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ ва деҳаи Палдораки деҳоти Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Ҳар ду маркази саломатӣ дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд бо сифати баланд бунёд гардидааст. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки маркази саломатии шаҳраки Меҳргони маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ дорои 16 ҳуҷраи корӣ буда, дар он шароит ва дастгоҳу таҷҳизоти ташхису табобат таъмин гардидааст. Баробари ба истифода додани маркази саломатии мазкур 50 сокини ноҳия бо кор таъмин гардид. Дар маркази саломатии деҳаи Палдораки деҳоти Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бошад, 10 корманди соҳаи тандурустӣ бо кор таъмин гардида, онҳо ба 2200 аҳолии деҳа хизматрасонии тиббӣ мерасонанд. Бунёд ва ба фаъолият оғоз намудани чунин муассисаҳои тиббӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳо, махсусан дар ноҳияҳои кӯҳистони кишвар, самараи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои сарвари давлат буда, ба хотири амалан татбиқ намудани механизмҳои ташхису табобат, расонидани кӯмаки аввалия ва солимгардонии аҳолӣ анҷом дода мешавад. Деҳаи Палдораки ҷамоати деҳоти Лангар аз маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ дар масофаи зиёда аз 60 километр дур ҷойгир буда, шуғли асосии сокинони ин деҳаи дурдасти ноҳия картошкакорию чорводорӣ мебошад. Ҳадафи аслии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон авлавият додан ба сатҳи иҷтимоии сокинони дурдасти шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба ҳисоб меравад. Дар заминаи таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамдастӣ бо шарикони рушд Бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳли ҷомеа соли 2024 дар деҳаи Палдораки ҷамоати деҳоти Лангар сохтмони иншооти тиббӣ маркази саломатӣ оғоз карда шуд. Маркази саломатии деҳаи Палдорак аз шумури иншооти ҷашнӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ маҳсуб ёфта, дар корҳои сохтмонии иншооти соҳа бинокорони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Кӯҳистон саҳми арзанда гузоштанд. Мавриди ифтитоҳи маркази саломатии деҳаи Палдорак гуфта шуд, ки зимни корҳои сохтмонӣ 40 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор ҷалб гардида, иншооти соҳаи тандурустӣ давоми як сол ва бо сифати баланд мавриди истифода қарор дода шуд. Маркази саломатӣ аз 6 ҳуҷраи табобатӣ ва муҷаҳҳаз бо лавозимоти тиббӣ иборат мебошад. Ҳамакнун бо сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор додани маркази саломатии Палдорак 6 нафар мутахассисони соҳа ба кор ҷалб гардида, ба зиёда аз 2200 сокини деҳаҳои Палдорак, Такшиф ва Дашти Миёна дар сатҳи баланд хизмати тиббӣ мерасонанд. Ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ давоми солҳои соҳибистиқлолии Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз то рӯз ободу зебо гардида, дар ин баробар бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳот ва маркази ноҳия барои фароҳам овардани шароити беҳтари зиндагии сокинон инфрасохтори соҳаҳо марҳила ба марҳила рушд намуда истодааст. Бинои дуошиёнаи муҳташаму зебо, ки имрӯз дар маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ мавриди истифода қарор дода шуд, маркази саломатӣ мебошад. Маркази саломатии ноҳиявӣ ду ошиёна бино дар ҳудуди 18 ҳуҷра тӯҳфа кардан. Ин як дастоварде шуд, ки мо ҳама кормандони соҳаи тандурустӣ аз ин бисёр рӯҳболида шуда ҳаракат мекунем барои мардум боз хизмат зиёдтар кунем. Маркази саломатии ноҳиявӣ, ки имрӯз ифтитоҳ карда шуд, тӯҳфаи арзишманди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба аҳли ҷомеаи ноҳияи дурдасти Кӯҳистони Мастчоҳ арзёбӣ карда мешавад. Дар баробари фароҳам овардани шароити беҳтари хизматрасонӣ ва муҷаҳҳазнамоии ҳуҷраҳои корӣ, намои маркази саломатӣ ба маркази ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ зебогии дигар зам менамояд. Ҳамчунин иншооти нави соҳаи тандурустӣ бунёд гардида, бо равшандиҳандаҳо насб гардида, шабонгоҳ ба маркази саломатӣ ва ноҳия ҳусни дигар ато менамояд. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Аркон, гимназия ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумию майдончаи варзиширо дар ноҳияи Айнӣ мавриди истифода қарор доданд. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои муассисаи таҳсилоти томактабии Арконро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти навбунёд аз ҷониби соҳибкори ватандӯст Умеда Гадойбоева дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат дар масоҳати умумии 2264 метри мураббаъ бо сифати баланд ва шароити замонавӣ бунёд ёфтааст. Вы наш президент, вы наш друг, вы нам радости несете вокруг. Вы наш свет, вы наш луч, вы нам освещаете путь. Раҳмат, Худо дароз. Бо ки медонад? Шумо роҳбари арзандаед, бар мансаби тозебандаед, дар осмони бахти мо ситораи рахшандаед. Аҳсан, аҳсан. Номат чӣ? Меҳмонҷон. Эмомалӣ бобоҷон, меҳратон дар дилу ҷон, барои халқи тоҷик қаҳрамонед қаҳрамон. Раҳмат. Зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар иншооти навбунёд 360 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуда, барои кор бо онҳо 30 парастори соҳибтаҷриба ва дорои ихтисоси педагогӣ ҷалб гардидаанд. Шумораи умумии кормандон дар муассисаи томактабӣ 75 касро ташкил медиҳад. Иншооти навбунёд аз ҷониби меъморони маҳаллӣ дар ҳамкорӣ бо меъморони олмонӣ таҳия шудааст. Ин равиш омехтаи эстетикаи аврупоӣ ва ниёзҳои фарҳангии тоҷикӣ мебошад. Ҳар ҷузъи бино аз равзанаҳо то гузаргоҳҳо бо усули муҳити амн барои кӯдак тарҳрезӣ шудааст. Имрӯз ман беҳад хурсанд ҳастам, ки имрӯз мо боғчаи Арконро дар шаҳри Хуҷанд бо ҳузури пешвои муаззами миллат муҳтарам президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ кардем. Мо ният дорем, ки ҳамихел муассисаҳоро бисёр кунем дар шаҳри Хуҷанд, сатҳи таълиму тарбияро баланд бардорем. Таҳсил дар ин муассиса бо стандартҳои байналмилалӣ, Монтессори ва IB ва ҳамзамон бо рангинкамон амал мекунад. Айни ҳол дар муассисаҳои мо барои омӯзгорон такмили ихтисос дар як сол 3 маротиба гузаронда мешавад. Муассисаи Аркон бо ҳама таҷҳизотҳо муҳайё карда шуда барои кӯдакон, барои инкишофи кӯдакон ва барои бозӣ кардани кӯдакон ҳама таҷҳизотҳо муҳайё карда шудааст. Инчунин мехостам миннатдории худро ба пешвои миллат, ба асосгузору сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон баён намоям, ки бисёр соҳаи маорифро дастгирӣ мекунанд. Бино дорои 26 ҳуҷраи барҳавои машғулият, аз ҷумла 12 ҳуҷраи хобу истироҳат, ошхона, нуқтаи тиббӣ, толори варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасон буда, ҳар кадоми он бо таҷҳизоти зарурӣ ва воситаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Дар синфхонаҳо бо мақсади ташаккулу инкишофи зеҳнии кӯдакон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ шароиту имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. Инфрасохтори мувофиқ ба стандартҳои муосири ҷаҳонӣ ва методикаи байналмилалии таълимӣ, ки ба мустақилият, худомӯзӣ ва рушди табиии қобилиятҳои кӯдакон равона шуда, аз бартариятҳои дигари ин муассисаи наву замонавӣ мебошад. Бозӣ ва корҳои амаливу тафаккурӣ, таваҷҷӯҳ ба рушди интеллектуалӣ ва иҷтимоӣ ба ҳар як кӯдак, барномаи рангинкамон, инкишофи нутқ, коммуникатсия, савдои аввалия бо таҷрибаи ҷаҳонӣ ба роҳ монда шудааст. Дар муассиса раванди таълим ва машғулиятҳо бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, барои бедор сохтани завқи эстетикии кӯдакон толори мусиқӣ низ фаъолият мекунад. Саҳни бинои муассисаи томактабии Аркон бо дарахтон ва гулу бутаҳои ороишиву ҳамеша сабз ороста шуда, даромадгоҳи он пештоқи ҷолибу назаррабое дорад, ки бо завқу салиқаи баланд ороиш ёфтааст ва барои бедор сохтани ҳисси зебоиписандии кӯдакон муассир мебошад. Ҳамзамон дар саҳни бино айвончаи тобистона барои гузаронидани машғулиятҳо сохта шудааст. Зимни боздид аз шароити кӯдакистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта ва имкониятҳои фароҳам гардида баҳои баланд дода, аз иқдомҳои созандаи соҳибкори ватандӯст изҳори қаноатмандӣ намуданд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимӣ бо масъулин онҳоро барои ба роҳ мондани таълими босифат, ташаккули шахсият, омӯзиши донишҳои муосир ба кӯдакон, тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва аз хурдӣ ҷой додани эҳтирому садоқат ба обу хоки ватан дар қалби онҳо дастуру ҳидоятҳо доданд. Дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ду иншооти дигари соҳаи маориф, марҳилаи якуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии Аркон дар маҳаллаи Темурмалик ва гимназияи рақами 4-ро дар шаҳри Хуҷанд ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии Аркон, ки бо шароити муосир бунёд ёфтааст, дорои имкони фаро гирифтани 600 хонанда дар ду баст мебошад. Дар гимназияи рақами 4 бошад 1700 хонанда дар ду баст ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. Ҳамчунин дар ин рӯз Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26-ро дар деҳаи Ғаберуд ва майдончаи нави варзишии замонавиро дар деҳаи Томин ноҳияи Айнӣ тариқи фосилавӣ ба истифода доданд. Муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 деҳаи Ғаберуд бо иҷрои дастуру супоришҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва бо маблағгузории корхонаи маъдантозакунии муштараки Тоҷикистону Амрико Анзоб бунёд ёфтааст. Бинои нави муассисаи таълимӣ аз ду ошёна иборат буда, барои фаро гирифтани 480 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. Иншооти нави варзишӣ бошад бо саҳми соҳибкори ватандӯст Сайфиддин Нуров бунёд гардидааст. Майдончаи варзишӣ барои баргузории мусобиқаҳои гуногун пешбинӣ шуда, барои ҷалби бештари наврасон ба варзиш имконият фароҳам меорад. 18 ноябр бинои иловагии муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ ифтитоҳ гардид. Бинои нави хуштарҳу замонавӣ аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда, барои қабули 1700 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. Муассисаи муосири таълимӣ пурра ҷавобгӯи талаботи сохтмонӣ ва меъёрҳои амалкунандаи соҳаи маориф мебошад. Иншооти таълимӣ дар асоси ҳидоятҳои ҳамешагии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Набиҷон Абдуразоқзода бунёд ва ба истифода дода шуд. Сохтмон соли 2024 оғоз ёфта, корҳои он аз ҷониби мутахассисони ширкати Тоҷ сохтмон бо сифати баланд ба анҷом расонида шуданд. Мо тасмим гирифтем, ки дар назди гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд як бинои нави замонавии варзишӣ сохта ба истифода диҳем. Бинои варзишӣ бинои замонавӣ буда, бо ҳама шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. Дар ҷараёни корҳо ҳамарӯза аз 50 то 100 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд, ки ин иқдом ба беҳтар шудани сатҳи зиндагии сокинон мусоидат намуд. Мо ҳамеша дастгириву таваҷҷӯҳи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро эҳсос мекунем, ки ин барои соҳибкорон нерӯи илҳомбахш аст. Бо такя ба сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат мо бинои иловагии гимназияи рақами 4-ро дар шаҳри Хуҷанд бунёд кардем, то шароити беҳтари таълим фароҳам оварем. Ҳадафи асосии мо баланд бардоштани сатҳи маърифат ва имкониятҳои таҳсилоти муосир барои фарзандони ин сарзамин аст. Дастгирии роҳбари давлат нисбати соҳибкорон масъулияти моро дар роҳи хизмати содиқона ба ватан боз ҳам бештар мекунад. Бинои иловагӣ 4 ошёна буда, аз 34 синфхона иборат аст, ки имкон медиҳад то 1700 нафар хонанда дар ду баст таҳсил намояд. Бунёди бинои нави таълимӣ, ки дар арафаи таҷлил аз рӯзи парчами миллӣ ва истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифт, тӯҳфаи арзишманд ба хонандагон, омӯзгорон ва сокинони шаҳри Хуҷанд маънидод мегардад. Ман омӯзгори фанни забони англисӣ мебошам ва хеле саодатмандам, ки фаъолияти омӯзгориамро дар ин макони илму ҳунар, ки таърихи чандинсола дораду бузургони зиёдеро тарбия намудааст, давом дода истодаам. Ман аз номи худ ва аз номи кулли омӯзгорон барои ғамхориҳои Пешвои муаззами миллат аз сидқи дил изҳори сипос менамоем ва ваъда медиҳем, ки ҷавобан ба ғамхориҳои муҳтарам ҷаноби олӣ баҳри тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ саҳми худро гузорем. Муассиса дорои 34 синфхонаи таълимӣ ва 9 кабинети фаннии муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосир мебошад. Аз ҷумла кабинети химия, биология, физика, математика, технологияи иттилоотӣ, география, омӯзишгоҳҳои таълимӣ ва утоқҳои таълими меҳнат барои духтарон ва писарон ташкил карда шуданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо хонандагони гимназия аз самими дил ба шумо барои чунин бинои муҷаҳҳази замонавӣ арзи сипос менамоем. Мо наврасони саодатманд ваъда медиҳем, ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда, бо донишу маҳорати худ барои ободии Тоҷикистони соҳибистиқлол софдилона саҳми худро мегузорем. Омӯзиш дар гимназия бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, барои таълиму тарбияи хонандагон 50 нафар омӯзгорони соҳибтаҷриба ҷалб гардиданд. Гимназия ҳамзамон дорои ошхона бо 100 ҷой, нуқтаи тиббӣ, утоқҳои хониш ва дигар инфрасохтори иловагии таълимӣ мебошад. Ба хотири ҷалби хонандагон ба тарзи ҳаёти солим ва варзиш дар муассиса толори барҳавои варзишии зимистона ва майдончаи бозии тобистона бунёд шудааст. Ман дар соли гузашта дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи хондан ва аз бар кардани осори адабиёти ҷаҳон дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи дуввум гардидам. Ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо озмунҳои ҷумҳуриявӣ фурӯғи субҳи донои китоб аст, Тоҷикистон ватани азизи ман, илм фурӯғи маърифат ва тоҷикон оинаи таърихро баргузор карданд. Мо дар ин озмунҳо иштирок мекунем ва донишҳои худро боз ҳам бошад зиёдтар мекунем. Халқи мо аз қадиму лайём китобдору китобдӯст буд. Мо бояд кӯшиш кунем то ин анъанаро давом диҳем. Ҳар нафаре ки китоб мехонад, назари зиндагии ӯ ба зиндагӣ боз ҳам дигаргун мешавад ва дунёро бо нигоҳи хирадмандона назар мекунад. Омӯзгорони гимназия изҳор медоранд, ки ба хотири баланд бардоштани сатҳи омӯзиши фанҳои дақиқ, рушди ҷаҳонбинии хонандагон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи худшиносию ватандӯстӣ талоши бештар ба харҷ хоҳанд дод. Дабистонам, маскани илм асту имконам, беҳтарини беҳтаринҳо он дар Хуҷандӣ чун гулистонам. Мактаби мо тӯҳфаи волост, ҳадяе аз пешвои мост, ҳадяе аз пешвои мост. Пешвои меҳрубон дорем, бо шумо илми ҷаҳон дорем, зеҳни суннӣ муттакои фан, мо фурӯғи ҷовидон дорем, раҳнамои хуби давронам, мактабам нури дилу ҷонам, мактабам нури дилу ҷонам, мактабам нури дилу ҷонам. Дар ҳамин рӯз пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ марҳилаи якуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии Арконро, ки дар маҳаллаи Темурмалик ҷойгир аст, барои истифодаи 12 000 аҳолӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншооти нав барои ба таҳсил фаро гирифтани 600 хонанда дар як баст пешбинӣ шуда, дар он 42 омӯзгори соҳибтахассус бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. Ман миннатдории худро ба ҷаноби олӣ мерасонам, ки барои мо чунин мактаби замонавиро бунёд карданд. Дар мактаб ҳамаи таҷҳизотҳо фароҳам оварда шудааст. Мо барои ояндаи насли навраси худ кӯшиш ба харҷ менамоем, ки дониши онҳоро баланд намоем, то барои ояндаи дурахшони Тоҷикистон саҳмгузор бошанд. Бинои таълимӣ аз 23 синфхонаи муҷаҳҳаз, ҳуҷраҳои корӣ, толори фарҳанг, китобхона, ошхона, толори варзишӣ, майдончаи бозӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат буда, ба стандартҳои байналмилалии соҳаи маориф мувофиқ аст. Кабинетҳои фаннӣ аз ҷумла физика, химия, биология, технологияи иттилоотӣ ва дигар синфхонаҳои муосири таълим барои баланд бардоштани сатҳи дониш ва малакаи амалӣ шароити мусоид фароҳам меоранд. Бо мақсади таъмини муҳити замонавӣ синфхонаҳо бо компютерҳои навтарин, тахтаҳои интерактивӣ, низоми равшанидиҳии каммасраф ва интернети босуръат муҷаҳҳаз карда шуданд. Раванди таълим дар муассиса бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда, дар асоси низоми муосири IB идома меёбад, ки имрӯз дар кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон васеъ истифода мешавад. Раҳмат ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба мо чунин шароитҳо фароҳам овардаанд. Мо кӯшиш мекунем, ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намоем, то дар оянда дар рушди Тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузорем. Барои таъмини сатҳи баланди таълим ба муассиса омӯзгорони соҳибтаҷриба ва ҷавонони боистеъдод аз дохил ва хориҷи кишвар ҷалб гардиданд. Наша школа «Аркон» является одной из лучших школ Согдийской области. Мы входим в международное образовательное пространство и стремимся овладеть современной техникой и технологиями, особенно точными науками, чтобы в будущем стать специалистами, отвечающими требованиям времени, и внести достойный вклад в развитие и процветание нашей любимой Родины – Таджикистана. Я выражаю благодарство нашему президенту, лидеру нации, президенту Республики Таджикистан Эмомали Рахмон за такие условия. Ифтитоҳи ин муассисаи таълимӣ як қадами муҳиму устувор дар самти татбиқи стратегияи миллии рушди маориф то соли 2040 ба ҳисоб рафта, ба баланд бардоштани саводнокӣ, таҳкими нерӯи зеҳнӣ ва тавсеаи имкониятҳои таълимии насли наврас мусоидат хоҳад кард. Бо дар назардошти афзоиши талаботи ҷомеа ба таълимоти босифат, дар ояндаи наздик марҳилаи дуюми ин муассиса низ дар ҳамин мавзеъ бунёд хоҳад шуд. Маҳаллаи Темурмалик, ки маҳаллаи навбунёд ба шумор меравад, дар баробари иншооти таълимӣ ҳамчунин зиёда аз 2 километр роҳ бо ташаббусу дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ мунфарш гардидааст. Бо ба истифода додани ин муассисаи муосири таълимӣ, ки аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 18 ноябр ба таври фосилавӣ ифтитоҳ шуд, барои хонандагон шароитҳои васеъ фароҳам омада, онҳо метавонанд дар оянда ба натиҷаҳои арзанда ва дастовардҳои баланд ноил гарданд. За свет и вдохновение. Вопрос. Бунёди бинои нави хуштарҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 деҳаи Ғаберуди ноҳияи Айнӣ омӯзгорон ва хонандагони ин деҳаи баландкӯҳро хушҳол гардонид. Деҳаи Ғаберуд аз сатҳи баҳр дар баландии 2500 метр ҷойгир буда, аз маркази ноҳия дар масофаи бештар аз 30 километр дур аст. Иттилоъ дода шуд, ки бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 деҳаи Ғаберуд ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти бунёди иншооти соҳаи маориф бо саҳм ва маблағгузории корхонаи маъдантозакунии муштараки Тоҷикистону Америка Анзоб бунёд ёфтааст. Мувофиқи лоиҳа, бинои нави муассисаи таълимӣ дуошёна буда, барои ба таҳсил фаро гирифтани 480 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. Муассисаи таълимӣ аз 10 синфхона, ҳуҷраҳои корӣ ва ғайра иборат мебошад. Боиси хушнудист, ки дар арафаи санаҳои муҳими таърих бо ташаббуси пешвои маҳбуби миллат дар деҳаи мо мактаби замонавӣ иборат аз ду ошёна, дорои 10 синфхона, китобхона, маҷлисгоҳ, толори варзишӣ ва инчунин ошхонаи замонавӣ барои 240 хонанда дар як баст сохта ба истифода дода шуд. Мо омӯзгорон ва хонандагон бунёди чунин мактабиро дербоз интизор будем ва ин орзуи мо амалӣ гардид. Корҳои сохтмонӣ дар иншоот соли 2024 оғоз гардида, дар рафти он чанд нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шудаанд. Муассиса дорои синфхонаҳои фаннӣ аз ҷумла химия, физика, забони англисӣ, русӣ, компютерӣ ва биология мебошад. Синфхонаҳои фаннӣ бо таҷҳизоти муосири соҳавӣ пурра муҷаҳҳаз гардонида шудаанд, ки омӯзгорон бо истифода аз он ба хонандагон илмҳои дақиқро меомӯзонанд. Гармии синфхонаҳои мактаб тавассути дегхонаи буғӣ, ки бо ангишт фаъолият мекунад, таъмин мегардад. Бунёд ва мавриди истифода қарор додани чунин муассисаи наву замонавӣ орзуи чандсолаи сокинони деҳаи Ғаберуд ва омӯзгорону хонандагон буд, ки имрӯз бо ибтикори роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар остонаи таҷлили ҷашнҳои таърихӣ ба фаъолият оғоз кард. Роҳбарияти корхонаи маъдантозакунии муштараки Тоҷикистону Америка Анзоб дар оянда низ нақша доранд, ки дар дигар деҳоти ноҳия чунин муассисаҳои нави таълимиро бунёд намуда, дар ин самт саҳм гузоранд. То ин вақт бо маблағу қувваи корхонаи муштараки Анзоб якчанд муассисаҳо сохта, таъмир шуда, ба истифода дода шудааст. Иқдомҳои мо албатта ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои ҷаноби олии Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳ монда истодааст. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон он қадар таваҷҷӯҳе, ки ба соҳаи илму маориф доранд, бесобиқа мебошад. Корхонаи маъдантозакунии муштараки Тоҷикистону Америка Анзоб низ ин сиёсатро пуштибонӣ намуда, дар ин самт саҳми арзандаи худро мегузоранд. Шаҳодати он бунёди мактаби нав дар деҳаи баландкӯҳи Ғаберуди ноҳияи Айнӣ мебошад, ки тамоми шароити арзандаи таҳсилро дорад. Дар заминаи таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати мамлакат ба соҳаи илму маориф ҳоло дар ноҳия бунёди муассисаҳои нави таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷараён дошта, баъди сохта ба истифода супурдани онҳо норасоии ҷойи нишасти хонандагон пурра ҳалли худро пайдо хоҳад кард. Дар андактарин вақт дар дили кӯҳистон муассисаи тарҳи замонавӣ бо доштани тамоми шароит, ошхонаи замонавӣ, толори варзишӣ ҷавобгӯ ба ҳама меъёрҳои замонӣ сохта ба истифода доданд. Ногуфта намонад, ки биноҳои номбурда аз нуқтаи ягонаи гармидиҳӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. Зимни мулоқот бо сокинони деҳа таъкид карда шуд, ки дар чунин шароит бояд волидон ба масъалаи тарбияи дурусти фарзандон ва ҳарчи бештар ҷалб намудани диққати онҳо ба донишомӯзӣ, махсусан забонҳои русӣ ва англисӣ, эътибори аввалиндараҷа зоҳир намоянд. Мо хонандагон пайваста шукрона мекунем, ки дар сарзамини тамаддунофару илмпарвари Тоҷикистони ба ҷону дил баробар ба дунё омада, ҳар қатра оби онро, ҳар ваҷаб хоки онро муқаддасу гиромӣ мепиндорем. Ҳамчунин сипосгузорем, ки ба мо чунин муассисаи зеборо тақдим кардаед. Мо хатмкунандагони ин муассиса ваъда медиҳем, ки Тамоми донишу маҳорати худро ба фанҳои дақиқ равона карда, барои хизмати ватан мутахассисони беҳтарин хоҳем шуд. Ин тадбири муҳим имконият медиҳад, ки хонандагон дар шароити мусоид ба таҳсил фаро гирифта шуда, дониш омӯзанд. Дар муассисаи нави таълимӣ омӯзгорони соҳибихтисос ба хонандагон дарс мегӯянд. Ҳамин хел ободиҳоро ман нав мебинам, ки ҳамин бо ташаббуси маорифпарваронии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Бояд ки дар ин мактаби нави замонавӣ хонандагони мактаб аъло хонанд, илми тоҷика ба кайҳон расонанд. Мавриди зикр аст, ки шумораи умумии хонандагон дар ноҳияи Айнӣ ҳамасола дар ҳоли афзоиш қарор дошта, имрӯзҳо дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия қариб 20 000 хонанда ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. Ҳамзамон дар қитъаи замин барои бунёди бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 ҷудо гардида, толори варзишӣ, ошхона, дегхонаи буғӣ ва дигар иншооти ёрирасон бунёд гардидааст. Толори варзишӣ болопӯшида буда, ба талаботи замони муосир пурра ҷавобгӯ мебошад. Акнун дар толори наву замонавӣ хонандагон метавонанд ба обу тоби бадан машғул шаванд. Толори варзишӣ асосан барои гузаронидани мусобиқаҳои баскетбол ва волейбол пешбинӣ гардидааст. Ин дастгириҳо далели таваҷҷӯҳи хоса барои тарбияи насли солим ва рушди варзиш мебошад. Мо ин дастгириро пос медорем ва кӯшиш менамоем, ки дар рӯҳияи ҷисми солим бошем ва шарафи мактабу ватанро баланд бардорем. Сохта ба истифода қарор додани бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 деҳаи Ғаберуди ноҳияи Айнӣ тӯҳфаи арзандаи ҳукумати ҷумҳурӣ дар арафаи таҷлили ҷашнҳои таърихӣ ба шумор меравад. Акнун пас аз бунёд гардидани бинои нав ва муҳайё кардани шароити мусоиди таҳсил, хонандагонро зарур аст, ки барномаҳои таълимиро хуб аз худ карда, забонҳои хориҷӣ, бахусус русӣ ва англисиро аз худ намоянду дар оянда ҳамчун шахси донишманд ба камол расанд. Ҳамзамон дар ин рӯз дар деҳаи Томин майдончаи нави варзишии замонавӣ ба фаъолият оғоз кард. Иншооти нави варзишӣ низ бо мақсади сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми соҳибкори ташаббускори деҳаи Томин Сайфиддин Нуров сохта шудааст. Хурсандиовар аст, ки зери сиёсати хирадмандона ва сулҳҷӯёнаи Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, имрӯз дар саросари кишвар ба хотири ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди кӯдакистон ва варзишгоҳи замонавӣ, боғҳои фарҳангии фароғатӣ бо маром идома дорад. Боиси ифтихор аст, ки имрӯз дар деҳаи Томини ноҳияи Айнӣ кӯдакистони замонавӣ ва боғи фарҳангию фароғатӣ аз тарафи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатӣ ноҳияи Айнӣ ва бо якҷоягӣ бо соҳибкорон бунёд гардид. Майдончаи варзишӣ барои баргузор намудани мусобиқаҳои гуногун пешбинӣ шуда, имконият фароҳам меорад, ки насли наврас бештар ба варзиш машғул шуда, рӯ ба тарзи ҳаёти солим оранд. Дар деҳаи мо майдончаи варзишӣ набуд. Мо инро бо дастгирии мақомот, бо дастгирии мардуми бошарафи деҳаи Томин инро дар муддати хеле кӯтоҳ сохтем. Ба намудҳои гуногуни варзиш рӯ овардан ва ба тамрин машғул шудани наврасону ҷавонон аз чанд ҷониб манфиатнок буда, онҳоро водор месозад, ки барои иштирок кардан дар мусобиқаҳои варзишӣ ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ омодагӣ бинанд. Дар воқеъ, ҳар нафаре, ки ба варзиш машғул мешавад, аллакай ӯ тарзи ҳаёти солимро интихоб кардааст. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои муассисаи томактабии хусусии кӯдакистони Арча, ду кӯдакистони дигар, як кӯдакистон дар ноҳияи Айнӣ ва ҳашт маркази инкишофи кӯдак дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳро ба истифода доданд. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои муассисаи томактабии хусусии кӯдакистони Арчаро, ки аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фортуна Ко, ки ба таври инноватсионӣ бунёд шудааст, ба истифода доданд. Кӯдакистони Арча дар асоси татбиқи нишондоди паёми президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олӣ оид ба бунёди муассисаҳои томактабӣ ва марказҳои инкишофи кӯдак дар маҳаллаҳои аҳолинишин бунёд гардида, мақсади он фарогирии бештари кӯдакон ба низоми ибтидоии таълим арзёбӣ мешавад. Кӯдакистони инноватсионии Арча барои 500 кӯдак сохта шуда, дар маҳаллаи ҳафтуми шаҳри Хуҷанд ба фаъолият оғоз кард. Муассисаи нави томактабӣ бобати таъмини кӯдакон бо муҳити бехатар, инноватсионӣ ва устувори таълимӣ аз ҳисоби маблағҳои шахсии оилаи Очиловҳо бунёд ёфтааст. Баробари ба истифода додани боғча зиёда аз 40 мутахассиси маҳаллӣ бо ҷойи корӣ ва маоши муносиб таъмин шуданд. Ин лоиҳа ҳамчун намунаи равшани сармоягузорӣ ба муассисаҳои иҷтимоии хусусӣ ва як қадами калидии стратегии рушди захираҳои инсонӣ дар Тоҷикистон маънидод мегардад. Низоми таълим дар муассисаи нави томактабӣ тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ буда, барои ба боғча расонидани кӯдакон се воситаи нақлиёти муосир харидорӣ шудааст. Боғча бо инфрасохтори инноватсионӣ, синфхонаҳои интеллектуалӣ, фазои мусоиди экологӣ ва барномаҳои тарбиявию рушди ҳамаҷониба барои кӯдакони синни томактабӣ таъсис дода шудааст. Бо маром рушд ёфтани соҳаи маориф, ки дар сиёсати сарвари давлатамон яке аз соҳаи калидӣ ҳисобида мешавад, мо кормандони ин соҳаи ҳаётан муҳимро водор месозад, ки ҳамеша аз имрӯз аз дирӯз хубтару беҳтар кору пайкор намоем. Бартарии муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Арча дар он аст, ки мо аз рӯи яке аз системаҳои байналмилалии Экерс кор ва фаъолият мекунем. Фарқияти ин система аз дигар система ва ё барномаҳои таълимӣ дар он аст, ки дар ин ҷо мо ҳама гурӯҳро бо марказҳо ба марказҳо ҷудо карда истодаем. Аз номи муассисаи ЖДММ Фартунако ба муҳтарам ҷаноби олӣ арзи сипосгузории худро баён мекунам. Ин ҳамаш дастгириҳои пешвои миллат мебошад. Ин боғча барои 500 нафар сохта шудааст. Таъмини гармидиҳии ин боғча бо ангишт ва бо газ сурат мегирад. Дар муассисаи томактабӣ 18 гурӯҳ ташкил шудааст, ки ҳар кадоме бештар аз 20 кӯдакро ба таълиму тарбия фаро мегирад. Теъдоди синфхонаҳо, ҳуҷраҳои хоб ва ёрирасон бошад ба 25 адад мерасад. Толори варзишӣ барои кӯдакон ва ошхонаи муҷаҳҳазу барҳаво аз имкониятҳои дигари муассисаи таълимии томактабӣ мебошад. Дар синфхонаҳои замонавӣ ва ҷавобгӯ ба стандартҳои пазируфташуда роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тарбиятгирандагони кӯдакистон суҳбати самимӣ анҷом доданд. Гурӯҳҳо ба маҳфилҳои бозӣ, китобхонӣ, санъат, бозиҳои нақшофарӣ, табиатшиносӣ ва ғайра ҷудо карда шудааст. Ба рушди нутқи кӯдакон ва тафаккури тарбиятгиранда афзалият дода мешавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои боздид аз ин иншоот, ки бо санъати муосири меъмории милливу аврупоӣ бунёд шудааст, баҳои баланд доданд. Дар ҳамин ҷо пас аз ифтитоҳи кӯдакистони нав пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тариқи фосилавӣ ба фаъолияти кӯдакистони Азизи дилҳо дар шаҳри Хуҷанд, ки аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Азизи дилҳо бунёд шудааст, оғоз бахшиданд. Иншоот дар масоҳати 36 як замин дар ду ошиёна аз тарафи соҳибкор Нигина Ибодуллоева бунёд шудааст ва дар он 120 кӯдак дар чор гурӯҳ ба тарбия фаро гирифта шудаанд. Таълим дар ин кӯдакистон бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. Аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Меҳрофарин бошад, дар шаҳри Хуҷанд кӯдакистони Донояк ба истифода дода шуд. Ин муассисаи томактабӣ барои 60 кӯдак пешбинӣ гардида, он аз се ошиёна иборат аст. Таълим дар ин кӯдакистон ҳам бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ мебошад. Ифтитоҳи иншооти дигари соҳаи маориф, як кӯдакистон дар ноҳияи Айнӣ низ аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тариқи фосилавӣ сурат гирифт. Кӯдакистони Фаринӯш дар ноҳияи Айнӣ дар доираи вусъати корҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Томин ба истифода дода шуд. Бинои нави кӯдакистон аз ду ошиёна иборат буда, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, саҳми соҳибкорони ташаббускор ва шахсони саховатпеш шаи деҳа сохта шудааст. Дар кӯдакистони нав имкони ба таълими томактабӣ фаро гирифтани 40 кӯдак мавҷуд буда, он дорои шароити муосир мебошад. Ҳуҷраҳо барои гузаронидани машғулиятҳо, ҳуҷраҳои хоб ва фароғат дар муассисаи томактабӣ дорои шароити мусоид буда, бо лавозимоти соҳавӣ муҷаҳҳаз мебошанд. Ҳамчунин дар ҳамин рӯз сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 8 маркази инкишофи барвақтии кӯдаконро воқеъ дар назди муассисаҳои таълимии ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ ба таври фосилавӣ ифтитоҳ намуданд. Сохтумони марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон дар назди муассисаҳои таълимии рақами 23 деҳаи Лангар, муассисаи таълимии рақами 31 деҳаи Сабағ ва муассисаи таълимии рақами 10 деҳаи Деҳманораи деҳоти Лангар, муассисаи таълимии рақами 17 деҳаи Ронҷ, муассисаи таълимии рақами 11 деҳаи Ғузн, муассисаи таълимии рақами 32 деҳаи Рогиф ва муассисаи таълимии рақами 11 деҳаи Рӯзи деҳоти ба номи Иван Тоҷики ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бо сифати баланд анҷом дода шудааст. Марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон дар асоси дастуру супоришҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути маблағгузории гурӯҳи татбиқи лоиҳаи инкишофи барвақтии кӯдакон барои густариши инсонӣ дар Тоҷикистони назди Вазорати молияи кишвар бунёд гардидааст. Дар ҳар яке аз ин муассисаҳо аз 25 то 60 кӯдак ба таҳсилоти иловагӣ фаро гирифта мешаванд. Зимни суҳбат бо масъулони тарҳи бунёди марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон дар назди муассисаҳои таълимии ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро барои ҳиссагузории бештар дар пешрафти низоми маорифи Тоҷикистон, бахусус саҳмгузорӣ бобати рушди зинаи ибтидоии таълим ҳидоят карданд. Ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд муассисаи томактабии Донояк сохта ба истифода дода шуд, ки барои рушди зеҳнӣ, тарбиявӣ ва ахлоқии кӯдакон заминаҳои мусоиду муосир фароҳам меорад. Ин кӯдакистон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бо пайравӣ аз сиёсати маорифпарварона ва дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардида барои 100 тарбиятгиранда пешбинӣ шудааст. Татбиқи чунин иқдомҳо нишон медиҳад, ки соҳибкорони ватанӣ дар паҳлӯи давлат истода барои беҳтар гардидани шароити таълиму тарбияи кӯдакон саҳми арзишманд мегузоранд. Масоҳати умумии иншооти мазкур 1000 метри мураббаъро ташкил дода, он бо риояи тамоми талаботҳои меъёрӣ ва санитарӣ сохта шудааст. Бино аз 7 утоқи хоб барои кӯдакон, 8 ҳуҷраи дарсӣ ва методӣ, ҳуҷраҳои кории маъмурият, ҳуҷраҳои тиббӣ, толори махсус барои машғулиятҳои варзишӣ ва рушди ҷисмонӣ иборат мебошад. Ҳар як синфхона бо мебелу таҷҳизоти нав, аёниятҳои таълимӣ, бозичаҳо ва васоити замонавии омӯзишӣ пурра муҷаҳҳаз шудааст. Имрӯз дар қатори рушди соҳаҳои дигар муассисаҳои томактабӣ дар кишвари азизамон ба маротиб рушду намуда истодааст. Ин ҳама пешрафтҳои дар ин самти таълиму тарбия, натиҷаҳои дастгириҳои президенти мамлакат, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Мо мураббиягон кӯшиш мекунем, ки дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарастӣ кӯдаконро тарбия намоем. Ман аз номи тамоми кормандони кӯдакистони Донояк ба Пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён менамоям, ки барои мо чунин ғамхориҳо зоҳир менамоянд. Барои истироҳату фароғат ва солимгардонии кӯдакон дар саҳни иншоот 2 айвончаи тобистона, майдончаи бозӣ ва таҷҳизоти муосир сохта шудааст. Ин инфрасохтори соҳавӣ ба рушди ҷисмонӣ, ҳаракати фаъолонаи кӯдакон мусоидат мекунад. Бо мавриди истифода қарор гирифтани ин кӯдакистон 10 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гарданд, ки ин ҳам ба беҳтар шудани вазъи иҷтимоӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии занон дар шаҳр мусоидат мекунад. Дар доираи татбиқи сиёсати маорифпарваронаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд ба рушди муассисаҳои томактабӣ таваҷҷӯҳи хоса равона шудааст. Дар як соли охир шумораи чунин иншоот зиёд гардида, барои фарогирии бештари кӯдакон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Дар шаҳри Хуҷанд кӯдакистони нави азизи дилҳо ба истифода супорида шуд, ки бунёди он ба рушди зеҳнӣ, ахлоқӣ ва ҷисмонии кӯдакони синни томактабӣ мусоидат мекунад. Иншооти нав дар доираи сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масоҳати умумии 3600 метри мураббаъ бо сифати баланд ва мутобиқ ба стандартҳои муосир бунёд гардидааст. Дар кӯдакистон 120 нафар кӯдак ба таълим ва тарбия ҷалб шуда, барои фаъолияти мунтазами онҳо 11 мураббия ва ёварони онҳо, ки дорои ихтисоси педагогӣ ва таҷрибаи корӣ мебошанд, ҷалб шудаанд. Хеле шод аз он мебошам, ки боз дар шаҳри Хуҷанд як кӯдакистони замонавӣ мавриди истифода қарор гирифт ва барои мо мураббияҳо ин хеле ҳам боиси хушнудӣ ва сарфарозӣ мебошад. Кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки дар қалби ҳар як кӯдак ифтихори ватандӯстӣ, ифтихори миллиро биомӯзонем ва боз кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки то ин ки ҳар яки онҳо номбардори худи манамин ватан Тоҷикистони мо гарданд. Миннатдории худро ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки чунин боз як кӯдакистони замонавиро мавриди истифода қарор доданд. Бино аз 12 ҳуҷраи барҳавои омӯзишӣ ва ёрирасон иборат мебошад, ки аз он ҷумла 8 ҳуҷраи хобу истироҳат, ошхона, толори машғулият ва дигар иншооти зарурии инфрасохторӣ ҷойгир шудаанд. Ҳамаи ҳуҷраҳо бо таҷҳизоти стандартии муосир, мизу курсӣ, бозичаҳои рушди зеҳнӣ, маводи таълимӣ ва воситаҳои аёни таълимӣ муҷаҳҳаз карда шудаанд. Бо мақсади рушди тафаккури эҷодӣ, баланд бардоштани сатҳи маърифат ва ташаккули ҳисси ватандӯстиву хештаншиносӣ дар синфхонаҳо шароити мусоид фароҳам оварда шуда, барномаҳои таълимӣ бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ амалӣ мегарданд. Ин имконият ба кӯдакон аз аввалин зина омӯхтани забонҳои хориҷиро фароҳам меорад. Барои солимгардонӣ ва рушди ҷисмонӣ дар дохили муассиса толори варзишӣ фаъолият мекунад, ки бо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардидааст. Ҳамзамон дар саҳни ҳавлии кӯдакистон айвончаи тобистона барои баргузории дарсҳо, машғулиятҳои эҷодӣ ва истироҳатии хурдсолон бунёд шудааст. Бо ба истифода додани кӯдакистони азизи дилҳо имкониятҳои таълимӣ дар шаҳри Хуҷанд бештар шуда, шароити фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ боз ҳам беҳтар мегардад. Дар доираи вусъат бахшидани корҳои бузурги созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Томини ноҳияи Айнӣ бинои навбунёди кӯдакистони Фаринуш сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Бинои нави кӯдакистон шаҳодати ободкориҳост. Дар асоси лоиҳа бинои нави кӯдакистон аз ду ошёна иборат буда, он бо саҳми соҳибкорони ташаббускор ва шахсони саховатпешаи деҳа бунёд шудааст. Дар кӯдакистони нав имкони ба муассисаи томактабӣ фаро гирифтани 40 кӯдак мавҷуд буда, дорои шароити муосир мебошад. Ҳуҷраҳо барои гузарондани машғулиятҳо, ҳуҷраҳои хоб ва фароғати муассисаи томактабӣ дорои шароит ва лавозимоти соҳавӣ мебошад. Сипоси беандозаи худро аз номи худ, аз номи сокинони деҳа ва аз номи бахусус модарон ба Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. Маҳз бо дастгириву ҳидоятҳои ғамгусоронаи муҳтарам ҷаноби олӣ имрӯз Тоҷикистони мо гулгулшукуфон асту ободу зебо гашта истодааст. Исботи ин ҳама гуфтаҳо шаҳодат аз он медиҳад, ки имрӯз дар яке аз ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон, ноҳияи Айнӣ, деҳаи Томин иншоотҳои муҳими замонавӣ сохта ва ба истифода дода шуда истодааст. Муассисаи замонавӣ бо маблағгузории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия бо рахти хоб, мизу курсӣ ва дигар таҷҳизот таъмин карда шудааст. Мувофиқи иттилоъ, ҳоло дар ноҳияи Айнӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат, саҳми соҳибкорон ва сокинони ободкори ноҳияи Айнӣ ва саҳми соҳибкорон дар деҳоти дурдасти он бунёди кӯдакистонҳои нав ҷараён дошта, сатҳи фарогирии кӯдакон зина ба зина ба муассисаҳои томактабӣ беҳтару хубтар мегардад. Боиси шукргузорист, ки имрӯз дар ватани сулҳу субот ва пешрафтаву шукуфо зиндагӣ дорем. Дар замони соҳибистиқлолии кишвар маҳз аз сиёсати созандаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саросари мамлакат корҳои ободонӣ бо маром идома дорад. Дар ин самт дар деҳаи Томини ноҳияи Айнӣ бо пуштибонӣ аз ҳидоятҳои сарвари давлат Пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншоотҳои гуногун бо маром идома дорад. Мо сокинон кӯшиш менамоем, ки то диёри худро обод намуда ҷашни 35-солагии давлатиро бо дастовардҳои арзанда истиқбол намоем. Вусъат бахшидани корҳои бузурги созандагию бунёдкорӣ ва аҳлона саҳм гузоштан барои ободии маҳалли зист дар ноҳияи Айнӣ ҳамовозии куллиро ба вуҷуд овард. Дар шафати бинои кӯдакистони Фаринуш Гулгашти нав сохта шуда барои истироҳат, сайругашт ва фароғати бошандагони деҳа қомат афрохт. Дар гулгашти мазкур барои истиқоматкунандагон нишастгоҳҳои замонавӣ насб гардидааст, ки ҳамарӯза пиру барно ба ин макон ташриф оварда канори ҳам фароғат мекунанд. Дар гулгашти навбунёд дарахтони сояафкани ороишӣ шинонида шудааст. Ин тадбир дар оянда имконият медиҳад, ки ин ҷо сабзу хуррам гардида ба макони дилписанди бошандагон табдил меёбад. Кӯдакон ояндаи дурахшони ҷомеа ба шумор мераванд. Замони 34 соли соҳибистиқлолии мамлакат бо дастгирии пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбияи кӯдакону наврасон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат садҳо муассисаҳои томактабӣ ва таълимӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудаанд. Омода намудани хурдсолон ба зинаи мактабӣ аз шумули он омилҳо мебошад, ки дар ин замина кӯдакон то ба муассисаи таълимӣ ҷалб гардидан дар марказҳои инкишофи барвақтии кӯдакон ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. Бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ имрӯз 10 иншооти нави хуштарҳу замонавӣ маркази инкишофи барвақтии кӯдакон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Аз зумраи чунин иншооти нави мавриди ифтитоҳ қарор дода шуда бинои замонавии маркази инкишофи барвақтии кӯдакон дар назди муассисаи таълимии рақами 11 деҳаи Ғуз дар ҷамоати деҳоти Ивантоҷики ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ мебошад, ки аз 2 синфхонаи муҷаҳҳаз бо лавозимоти таълимӣ иборат мебошад. Корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи феврали соли ҷорӣ оғоз гардида, бо мавриди истифода қарор додани он 50 нафар кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Деҳаи Роғ аз маркази ноҳия дар масофаи 75 километр дур ҷойгир мебошад ва дар рӯстои мазкур 300 хоҷагӣ сукунат менамояд. Ҳадафи аслии бунёди маркази инкишофи барвақтии кӯдакон дар шафати муассисаи таълимии рақами 4 деҳаи дурдасти ҷамоати деҳоти Лангар фарогирии кӯдакони сокинони деҳаи Роғ мебошад. Корҳои лоиҳакашии иншооти нави бунёд гардида аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тарроҳ ба сомон расонида шудааст. Корҳои сохтмониро бинокорони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Манзили Кӯҳистон давоми 1 сол ва бо сифати баланд ба истифода доданд. Дар шафати муассисаи таълимии рақами 12 деҳаи Валиғон дар ҷамоати деҳоти Лангар ҳам барои фарогирии хурдсолон ба таълиму тарбия чунин иншооти нави маркази инкишофи барвақтии кӯдакон ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Иншооти бунёдгардидаи деҳаи Валиғон дорои 1 синфхонаи таълимӣ буда 25 нафар кӯдакро ба омӯзиш фаро хоҳад гирифт. Бинои бо тозагӣ бунёдгардида дар шафати муассисаи таълимӣ рақами 23 ба ҳусни деҳаи Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ зебогии дигар зам менамояд. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти нав 4 нафар бо кори доимӣ ҷалб гардида, ҳамакнун 25 нафар кӯдакро ба таълиму тарбия ҷалб менамоянд. Имрӯз дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ деҳаи зебоманзари Лангар сохтмони маркази инкишофи барвақтии кӯдак сохта ба истифода дода шуд. Ман миннатдории самимии худ ва кулли сокинони деҳаи зебоманзари Лангарро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён менамоям. Иншооти мазкур бо маблағи наздик ба 600 000 сомонӣ бунёд гардида, дорои 1 синфхонаи барҳаво ва муҷаҳҳаз бо аёнияти таълимӣ мебошад. Зимни ифтитоҳи иншооти соҳаи маориф дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ иброз карда шуд, ки сохта мавриди истифода қарор додани маркази инкишофи барвақтии кӯдакон дар 10 деҳаҳои дурдасти ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ дар партави ҳидоятҳои созандаи Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагӣ мавриди истифода қарор дода шудаанд. Бо доир намудани ҳамин гуна амалҳои бунёдкорӣ дар деҳаҳои Рогиф, роиҷи деҳоти Ивантоҷик ва дар деҳаҳои Деҳманора, Пакшиф, сабақи ҷамоати деҳоти Лангар маркази инкишофи барвақтии кӯдакон бо сифати баланд сохта мавриди ифтитоҳ қарор дода шудаанд. Таваҷҷӯҳ Ва дастгириҳои пайвастаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди соҳаи маориф ва беҳтарсозии шароити таълиму тарбияи кӯдакон ва насли наврас мебошад, ки дар заминаи ҳадафҳои созанда давоми як сол дар деҳаҳои дурдасти ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ 10 маркази инкишофи барвақтии кӯдакон бунёд гардидааст, ки бо ин васила дар маҷмӯъ 400 нафар кӯдак ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. Дар доираи ҳадафи чоруми стратегии саноати кунунӣ бо суръат ва дастгириву имтиёзҳои давлатӣ теъдоди коргоҳу корхонаҳои коркарди маҳсулоти ширӣ дар кишвар ба 50 адад расонда шуд. Корхонаи коркарди маҳсулоти ширии комплекси агросаноатии Саховат, ки имрӯз бо иштироки Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ифтитоҳ гардид, дар он бо истифода аз технологияи муосир 12 намуд маҳсулот истеҳсол мешавад. Гузориши Зоиршоҳи Тағоймурод ва Зайниддин Ҷабборзода. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширии комплекси агросаноатии Саховат оғози расмӣ бахшиданд. Иттилоъ дода шуд, ки корхонаи тозабунёд дар як шабонарӯз иқтидори коркарди 10 тонна ширро дошта 12 намуд маҳсулот истеҳсол менамояд. Дар ин ҷо тавассути технологияи нави инноватсионӣ ва ҷалби 30 коргари маҳаллӣ маҳсулоти босифат аз шири табиӣ бо тамғаи Саховат Милк истеҳсол мешавад. Барои захираи маҳсулоти тайёр ва ба талаботи санитариву бехатарӣ ба бозори истеъмолӣ пешниҳод кардани он дар корхона озмоишгоҳ, сардхона, нуқтаи қабули шир, гармхона ва анбори нигоҳдории маҳсулот бо таҷҳизоти замонавӣ бунёд шудааст. Технологияи корхона дар доираи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ бо арзиши 800 ҳазор сомонӣ бе пардохти боҷи гумрукӣ аз хориҷи кишвар ворид шудааст, ки бо истифода аз он мутахассисон метавонанд маҳсулоти босифати дорои стандарти баландро истеҳсол намоянд. Ба сарвари давлат ҳамчунин иттилоъ доданд, ки дар оянда бо афзоиши талабот истеҳсоли маҳсулот аз 12 ба 60 намуд расонида мешавад. Ёдовар мешавем, ки 30 марти соли 2025 зимни шиносоӣ бо фаъолияти фермаи парвариши чорвои зотии комплекси агросаноатии Саховат Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкор Ҳалимбой Каримов дастур дода буданд, ки барои қабулу коркарди шир ва таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти ширӣ корхонаи нави саноатӣ бунёд намояд. Соҳибкор бо истифода аз имтиёзу дастгириҳои давлатӣ корхонаро дар муҳлати 8 моҳ сохта ба кор даровард. Бо таъсиси корхона саршумори чорвои ширдеҳ дар фермаи Саховат аз 100 ба 200 сар расонда шуд, ки оянда ба афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти босифати ватанӣ ва коҳиши воридоти он аз хориҷи кишвар мусоидат мекунад. Корхонаи мазкур маҳз бо дастури супоришҳои бевоситаи Пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муддати хеле кӯтоҳ сохта ба истифода дода шуд. Мо тавонистем бо истифода аз имтиёзҳои давлатӣ дар муддати кӯтоҳ аз хориҷи кишвар таҷҳизотҳои ҳозирзамон ворид намоем. Ҳоло дар корхона 12 номгӯи маҳсулот истеҳсол карда мешавад ва дар ояндаи наздик номгӯи маҳсулот зиёд карда мешавад ва тасмим дорем дар оянда содироти онро ба роҳ монем. Ҳамчун соҳибкор мо ҳама рӯза дастгирии давлату ҳукуматро эҳсос менамоем ва ин дастгириҳо моро водор месозад, ки барои рушду нумӯи кишвари азизамон саҳми худро гузорем ва боз ҳам ҷойҳои нави корӣ ва коргоҳҳои нав бунёд созем. Дар бинои дуошиёна барои кормандон ҳамзамон ҳуҷраҳои муосири корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар иншооти ёрирасон бунёд гардидааст, ки ҳамаи ин барои пешбурди фаъолияти мутахассисону коргарон пешбинӣ шудааст. Мо сокинони шаҳри Хуҷанд аз қудуми ҷаноби олӣ хеле хурсанд ҳастем, чунки бо дастгирии Пешвои миллат дар ин ҷо корхонаи нав кушода шуд. Миннатдории худро ба ҷаноби олӣ ва соҳибкори ватанӣ мерасонем. Муассиси корхона ба сарвари давлат иловатан ваъда дод, ки дар муҳлати кӯтоҳ бо ворид намудани таҷҳизоти муосир коргоҳи дигари саноатиро бунёд мекунад, ки дар он истеҳсоли панир ба роҳ монда мешавад. Дар вилояти Суғд дар заминаи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ фаъолияти бахши хусусӣ ҳамеша дастгирӣ меёбад. Бо истифода аз ин шароити мусоид давоми солҳои охир бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳми соҳибкорон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 18 коргоҳу корхонаи коркарди маҳсулоти ширӣ сохта ба истифода дода шуд, ки ҳоло онҳо фаъолияти назарраси истеҳсолӣ доранд. Аз шири тоза, яъне табиӣ, маҳсулотҳо зиёда аз 10 намуд мебарорем. Маҳсулотҳои баровардаи корхонаи Саховат Милк дар шаҳри Хуҷанд, ин маҳсулот ба талаботҳои санитариву ба талаботи эпидемиологӣ ҷавобгӯ мебошанд. Авлотар аз ин, дар ин корхона 30 нафар коргарон аз ҳисоби бошандагони маҳаллӣ ба кор таъмин шуданд. Дар 10 моҳи соли ҷорӣ бо ба кор даровардани коргоҳу корхонаҳои нав истеҳсоли маҳсулоти ширӣ дар кишвар 120% зиёд карда шуд. 18 ноябр дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Хуҷанд Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркард ва бандубасти меваи хушки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди донаи алмосро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 18 ноябр дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Хуҷанд Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркард ва бандубасти меваи хушки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди донаи алмосро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Корхона дар доираи шарикии давлат бо бахши хусусӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Озода Ҳазратзода дар масоҳати 4782 метри мураббаъ бунёд шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имкониятҳои истеҳсолӣ ва хатҳои технологие, ки барои коркарди меваи тару тоза ва истеҳсоли маҳсулоти хушк истифода мешаванд, шинос шуданд. Ба Пешвои миллат иттилоъ дода шуд, ки самти фаъолияти корхонаи мазкур коркард, бастубанд ва содироти меваи хушк буда, дар он зиёда аз 20 навъи маҳсулот, аз ҷумла зардолуи хушки донакдор, писта, олуча, гулхор, чормағзи заминӣ, тут ва омехтаи як қатор меваҳои хушк омода карда мешавад. Корхона бо дастгоҳҳои навини хориҷӣ муҷаҳҳаз буда, дорои тавоноии коркарди то 2000 тонна мева дар як сол ва бастабандии маҳсулот дар шаклҳои гуногун мебошад. Меваи хушке, ки дар корхона коркард мешавад, мувофиқи стандартҳои байналмилалӣ омода гардида ба зиёда аз 30 кишвар, аз ҷумла Олмон, Русия, Чин, Беларус, Озарбойҷон, Эрон, Туркия ва Аморати Муттаҳидаи Араб содирот карда мешавад. Мағзи зардолу аз ин ҷо ба Олмон барои истифода дар коркарди шир содир карда мешавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки истеҳсолкунандагон бояд қабл аз ҳама ба сифати коркард, бастабандии муосир ва тарғиби бренди ватанӣ диққати махсус диҳанд, то маҳсулоти ватанӣ дар бозорҳои байналмилалӣ рақобатпазир бошад. Маҳсулоти мо ба 30 давлати хориҷа содирот карда мешавад, аз он ҷумла давлатҳои Олмон, Осиёи Миёна, Арабистони Саудӣ ва ғайра мебошанд. Маҳсулоти содиршаванда зиёда аз 30 намуд мебошанд, ки дар як намуди зардолу 3-4 намуд коркард мешавад, 3-4 намуди он содирот карда мешавад. Дар як зардолу мо метавонем коркард мекунем, худи зардолуро бедона карда, хушк карда ба давлатҳои Ироқ, Россия, Туркия, дигар давлатҳо экспорт мекунем. Дона ки ӯра гирифта мешиканем, мо мағзаша ба давлатҳои Олмон содирот менамоем. Пӯчоқи аз мағзи дона ҷудо шуда ба давлатҳои Қазоқистон барои истифодаи косметика, ки аз рӯғани он косметика месозанд, ба давлати Қазоқистон содирот менамоем. Мағзи дона ки зардолу ки ба давлати Олмон содирот менамоем, аз он шир истеҳсол мешавад. Баробари ба фаъолият оғоз намудани корхонаи донаи алмос, 40 сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардид. Иттилоъ дода шуд, ки кор оянда дар 2 баст ба роҳ монда шуда, шумораи коргарон дучанд мегардад. Маводи хом барои корхона аз хоҷагиҳои деҳқонии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ харидорӣ карда мешавад. Таҷҳизоти насб гардида маҳсулотро бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи стандартҳои ҷаҳонӣ коркард ва бандубаст мекунад. Раванди омодасозии маҳсулот дар хатти истеҳсолии корхонаи мазкур аз шустани меваи хушк оғоз гардида, ба навъҳо ҷудову коркард ва ниҳоят дар қуттиҳои махсус бастабандӣ кардани он анҷом меёбад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо имкониятҳои корхона ба сифати корҳои сохтмонӣ ва нақши он дар таъмини ҷойҳои нави корӣ баҳои баланд доданд. Дар коргоҳи мо якчанд хатҳои истеҳсол ва бандубасти хушмева вуҷуд дорад. Асосан онҳо аз давлати Туркия дастрас шуданд бо технологияи нав ва гуфтан дар кор аст каммасраф мо таъмин мебошем, бо барқи нисбатан камтар истихроҷ мекунад ва коркард нархи коркарди маҳсулоти мо арзонтар мефурӯяд. Корхона дорои таҷҳизотҳои замонавӣ, мошинаҳои ёрирасон, мошинаҳои хизматӣ, ошхонаи барҳаво, сару либоси коргарон таъмин мебошанд. Мо хурсанд аз он ҳастем, ки имрӯз меваи дар Тоҷикистони биштосо обутоб ва ғизоёфтаро коркард менамоем ва онро дар Тоҷикистони азизамон ва берун аз марзи он пешниҳод намуда обрӯи Тоҷикистонамонро боз ҳам баландтар менамоем. Ҳамаи мо хурсанд аз он ҳастем, ки соҳиби ҷои кори доимӣ ва маоши хуб гаштем. Мо ба ҷаноби олӣ, пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ миннатдории худамонро баён менамоем. Дар саҳни ҳавлии корхона намунаи маҳсулоти ин коргоҳи саноатӣ ва маҳсулоти кишоварзии вилоят ба намоиш гузошта шуд. Иттилоъ дода шуд, ки ҳосилнокии картошка дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ ба ҳисоби миёна ба 516 сентнер аз як гектар баробар шуда, дар баъзе хоҷагиҳои деҳқонӣ то 1000 сентнер ҳосил аз як гектар ҷамъоварӣ гардидааст. Бояд гуфт, ки соҳаи саноат дар рушди иқтисодиёти миллӣ нақши муассир дошта, таъсиси корхонаҳои нав, муҳайё кардани ҷойҳои корӣ, афзун намудани номгӯи маҳсулоти рақобатпазир ва содироти он ба некӯаҳволии мардум мусоидат хоҳад кард. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз намоишгоҳ роҷеъ ба таъминоти бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти рақобатпазир ва тақвияти содироти молу маҳсулоти ватанӣ ба соҳибкорон дастуру супоришҳои муфид доданд. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нави маъмурии минтақаи озоди иқтисодии Суғд, 4 корхонаи саноатӣ ва дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ хати оби нӯшокӣ ва 2 хати оби полезиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд бинои нави маъмурии минтақаи озоди иқтисодии Суғдро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншоот тӯҳфаи арзанда ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба кормандони минтақаи озоди иқтисодии Суғд, соҳибкорон ва сокинони вилоят ба ҳисоб меравад. Бинои маъмурӣ аз ҳисоби маблағҳои ҷумҳуравӣ дар масоҳати умумии 10100 метри мураббаъ сохта шуда, дар рафти корҳои бунёдӣ 100 бинокори маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гардид. Маъмурият аз 3 ошиёна ва тахона иборат буда, дар қабати якум шӯъбаҳои хизматрасонӣ ба шаҳрвандон ҷойгир аст. Ошиёнаҳои болоӣ дорои толори маҷлис, ҳуҷраҳои роҳбарият ва ёрирасон буда, бо таҷҳизоти насли нав муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Мо имрӯз кормандони маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Суғд хеле шод ҳастем, ки бо дастгирии бевоситаи муҳтарам ҷаноби олӣ чунин бинои нави замонавӣ ба истифода дода шуд. Мо ҷавобан ба дастгирии сарвари давлат кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки фаъолияти худро дучанд намуда барои расидан ба ҳадафҳои маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Суғд, яъне зиёд намудани ҷойҳои нави корӣ, таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ ва ҷалби сармояи бештар хориҷӣ ва саноатӣ ноил гардем. Дар бино толори алоҳидаи хизматрасонӣ мавҷуд аст, ки дар он соҳибкорон бо истифода аз шабакаи интернет аз хизматрасониҳои алоҳидаи саноатӣ истифода мебаранд. Аз ҷумла дархости хизматрасонии худро тариқи электронӣ пешниҳод менамоянд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз фароҳам гардидани имкониятҳои муосир дар минтақаи озоди иқтисодии вилояти Суғд изҳори қаноатмандӣ карда, масъулинро ба истеҳсоли маҳсулоти босифат ва содироти он ба хориҷи кишвар роҳнамоӣ намуданд. Дар навбати худ кормандони минтақаи озоди иқтисодӣ аз Дастгириҳои пайвастаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, аз ҷумла фароҳам овардани беҳтарин шароити корӣ дар бинои нави маъмурият изҳори сипос намуда, сарвари давлатро бовар кунонданд, ки дар ҷавоб ба ин дастгириҳо хубтару беҳтар фаъолият мекунанд ва тамоми донишу таҷрибаи худро ба ворид кардани таҷҳизоти замони навин, истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ва дар сатҳи баланду муосир анҷом додани хизматрасонӣ ба шаҳрвандону соҳибкорон равона менамоянд. Саҳни бино пурра сабзкорӣ гардида, дар он фаввора ва нишастгоҳҳои замонавӣ бунёд ёфтааст. Ҳамчунин барои нақлиёти хизматӣ таваққуфгоҳ ва иншооти дигари ёрирасон сохта шудааст. Мо аҳли кормандони маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Суғд миннатдории хешро ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъсиси чунин бинои хуштарҳи замонавӣ мерасонем ва ҷавобан ба ғамхориҳои пайвастаи Пешвои миллат кӯшиш менамоем, ки дар оянда шумораи коргоҳҳои навро дар ҳудуди минтақаи озоди иқтисодии Суғд зиёд намоем ва ноил гаштан ба ҳадафи чоруми стратегияи миллӣ, яъне саноатикунонии босуботи кишвар, саҳми назарраси хешро гузорем. Дар саҳни бино намунаи маҳсулоти 48 корхонаи минтақаи озоди иқтисодии Суғд ба намоиш гузошта шуд. Таҷҳизот ва маснуоти гуногун, ки дар корхонаҳои истеҳсолии ҳудуди минтақаи озоди иқтисодӣ коркард ва тавлид мегарданд, бо тамғаи истеҳсоли Тоҷикистон ба бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ пешниҳод мешаванд. Ин иқдом дар кори шиносоӣ ва муаррифии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар нақши арзанда мегузорад. 18 ноябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ба истифода додани бинои маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии Суғд, ҳамчунин ба таври фосилавӣ 4 корхонаи саноатӣ дар шаҳри Хуҷанд, хатти тақсимоти оби нӯшокӣ ва 2 хатти оби полизӣ дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки корхонаҳои истеҳсоли ҷуроб, дастпӯшакҳои сохтмонӣ, либосҳои занона, либосҳои мактабӣ ва варзишии бачагона бо дастгоҳҳои муосир муҷаҳҳаз буда, дар онҳо маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза, хушсифат ва рақобатпазир дар бозори ҷаҳонӣ омода карда мешавад. Бо бунёди корхонаҳои мазкур садҳо сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардиданд. Гуфта шуд, ки хатти тақсимоти оби нӯшокӣ дар деҳаи Обурдони деҳоти Ивантоҷики ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ барои таъмини 1500 сокини маҳаллӣ бунёд карда шудааст. Баробари ба кор даромадани ин хатти муҳими тақсимоти об, ҳазорон кас ба оби тозаи ошомиданӣ дастрасӣ пайдо карданд. Бо мавриди истифода қарор гирифтани 2 хатти оби полезӣ дар деҳоти Ивантоҷик ва Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ 400 гектар заминҳои нави соли равон ба гардиши кишоварзӣ ворид гардида, дар соли 2026 обёрӣ карда мешавад. Бо супориши Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Агентии хоҷагии ҷангали назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ татбиқи як лоиҳаи муҳими соҳаи обёрӣ ва беҳдошти заминро иҷро намуд. Дар доираи ин амал 300 гектар заминҳои беоб ва бекорхобида пурра обёрӣ шуда, ба гардиши кишоварзӣ ворид гардид. Тибқи иттилои масъулин, дар ин масоҳат асосан боғҳои нав бунёд карда шуда, дарахтони гуногуни мевадиҳанда шинонида шуд. Ба гуфтаи мутахассисони соҳа, имкониятҳои хуби обёрӣ ва иқлими мувофиқ аст, ки боғҳои нав дар муддати кӯтоҳ ба ҳосил дароянд ва барои беҳтар шудани таъминоти бозор бо меваҳои ватанӣ мусоидат намоянд. Ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун дар шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ боз як иқдоми муҳим дар самти ободии кишвар ва беҳсозии шароити зиндагии шаҳрвандон ба шумор меравад. Ин тадбирҳои созандагӣ барои таҳкими заминаҳои иқтисодии минтақа ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ нақши муҳим мебозанд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рафти сафари корӣ ба шаҳри Хуҷанд корхонаи ҷуробофии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Афзали Нурро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. Корхонаи ҷуробофӣ дар замини ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Афзали Нур дар хиёбони Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд ташкил шуда, маблағи сармоягузории он беш аз 2 миллион сомониро ташкил медиҳад. Иқдоми ташкили корхонаи мазкур саҳмгузории соҳибкорони ватанӣ баҳри иҷрои нақша чорабиниҳои эълони солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат арзёбӣ мегардад. Дар корхонаи ҷӯроббофӣ васлу насби 100 дастгоҳи муосир имкон додааст, ки иқтидори истеҳсолӣ афзоиш ёбад ва аз ришта то маҳсулоти ниҳоӣ тамғагузорӣ, банду баст дар дохили корхона анҷом дода шавад. Кори дастгоҳҳо ба таври автоматӣ сурат гирифта, маҳсулнокӣ баланд доранд. Дар 100 дастгоҳи корхона дар як моҳ дар 2 баст 600 000 ҷуфт ҷӯроб истеҳсол мегардад. Ҳоло дар ин ҷо наздики 20 намуди ҷӯроби мардона, занона ва кӯдакона истеҳсол карда мешавад. Барои ҷӯроббофӣ 4 навъи ришта дар 4 ранг истифода шуда, нақшгулҳои ҷӯробҳо аз 5 ранги ришта истеҳсол мегарданд. Аз ашёи хом, ришта то маҳсулоти ниҳоӣ кори дастгоҳу таҷҳизоти муосирро мутахассисони маҳаллӣ анҷом медиҳанд. Бо ин мақсад пеш аз оғози фаъолият кормандон машғулиятҳои омӯзиширо гузаштаанд ва алҳол корҳоро пеш бурда маҳсулот истеҳсол менамоянд. Дар марҳилаи аввал дар корхона барои 50 нафар занону духтарони маҳаллӣ ҷойҳои корӣ фароҳам оварда шудааст. Мо имрӯз занҳо бисёр хурсанд аз он ҳастем, ки бо дастгирии пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ чунин корхонаҳои истеҳсолӣ ташкил шуда истодаанд. Вазифаи мо занҳо аз он иборат аст, ки дар ин корхона бо таҷҳизотҳо ва лавозимотҳо кор намуда, корбарӣ намуда, аз ришта ҷӯроб истеҳсол мекунем ва банду баст менамоем. Дар ин корхона ҳамаи шароитҳо муҳайё буда, мо занҳо бо маоши хуб таъмин мебошем. Бо зиёд шудани дархост, тақвияти ҳамкориҳо бо шарикони тиҷоратӣ, талаботи бозори дохилӣ, ҳаҷми истеҳсол ва шумораи кормандон зиёд карда мешавад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо соҳибкорони ватанӣ иқдом гирифтем, ки дар ҳадафи чоруми саноатикунонии мамлакат корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Афзали Нурро ташкил намуда, зиёда аз 100 адад таҷҳизотҳои ҳозиразамон ворид намуда, зиёда аз 50 нафар занону бонувони маҳаллиро бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин намуда истодаем. Ашёи хоме, ки ба ин коргоҳ ворид мешавад, аз хориҷи кишвар буда, мо имконият дорем бо корхонаҳои истеҳсолии худдӣ ҳамкориро бар роҳ монда, минбаъд ашёи хомро аз дохили ҷумҳурӣ ворид карда, маҳсулоти тайёр истеҳсол ва ба хориҷи кишвар содирот менамоем. Ҳаҷми истеҳсоли солонаи ҷӯроб дар корхонаи навтаъсиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Афзали Нур беш аз 7 миллион ҷуфтро ташкил медиҳад. Аз рӯи намунаҳои маҳсулоти истеҳсолшуда таваҷҷӯҳи ширкатҳои хориҷӣ баҳри харидории маҳсулот зиёд шудааст. Ҷиҳати тақвияти раванди истеҳсолот, таъмини як қисми бозори дохилӣ, ҳамзамон бо шарикони тиҷоратӣ шартномаҳои ҳамкорӣ баста шуда, маҳсулоти истеҳсолии соҳибкори ватанӣ бо тамғаи Афзали Нур истеҳсоли Ҷумҳурии Тоҷикистон ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. Бо мақсади ба роҳ мондани истеҳсоли намудҳои нави маҳсулоти ивазкунандаи воридот дар заминаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Афзали Нури шаҳри Хуҷанд коргоҳи нав бо васлу насби дастгоҳҳои ҳозиразамон оид ба истеҳсоли дастпӯшакҳои бофташудаи сохтмонӣ ташкил ёфтааст. Дар корхона насби 14 дастгоҳу таҷҳизоти нав имкон фароҳам овардааст, ки маҳсулоти зарурӣ барои истифода дар рафти кори сохтмон ба бинокорон истеҳсол карда шавад. Таҷҳизоти корхона истеҳсоли Ҷумҳурии Мардумии Чин буда, 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо кор таъмин шуданд. Кори дастгоҳҳо ба таври автоматӣ сурат гирифта, маҳсулнокӣ баланд доранд. Иқтидори истеҳсолӣ дар як моҳ то 250 000 ҷуфт дастпӯшакҳои сохтмониро ташкил медиҳад. Дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат, аз ҷумла вилояти Суғд, ҷиҳати омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд, таъмиру навсозии иншооти таъиноти гуногун анҷом дода мешавад. Дар шаҳри Хуҷанд бошад, сохтмони беш аз 100 биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, марказҳои савдои хизматрасонӣ ва иншооти соҳаҳои иҷтимоӣ ҳоло корҳо идома доранд ва маҳсулоти истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Афзали Нур дастпӯшҳои сохтмонӣ барои таъмини бинокорон бо лавозимоти корӣ имконияти мусоидро фароҳам меорад. Ба иттилои масъулин, корхона омадааст, ки бо ширкатҳои сохтмонӣ ҷиҳати таъмини талабот бо дастпӯшакҳои сохтмонӣ ҳамкориро тақвият бахшад. Дар ҷамъияти саҳомии кушодаи Нуртекс 4 коргоҳи нави замонавӣ кушода шуда, аз он ҷумла коргоҳи баровардани ҷӯроббарорӣ, дастпӯшҳои сохтмонӣ, либосҳои мактабонӣ ва либосҳои занона анҷом ёфтааст. Мо кӯшиш дорем, ки ин маҳсулоти худро мо на танҳо дар бозори дарунӣ, балки содирот кунем, аз ҷумла ҷӯробҳои коргоҳи истеҳсолӣ ба хориҷи кишвар содирот карда мешаванд. Дар коргоҳҳои истеҳсолӣ зиёда аз 200 таҷҳизоти замонавӣ оварда шуд ва ҳамчунин дар ин ҷо зиёда аз 200 мутахассисони ватанӣ кор ва фаъолият мебаранд. Дар оянда мо кӯшиш мекунем, ки ҳаҷми маҳсулотро зиёд кунем ва сифати онро баланд намуда ҳаҷми содиротро зиёд кунем. Таъкид бояд намуд, ки корхонаҳои ҷӯроббофӣ, дастпӯшакҳои сохтмонӣ, дӯзандагӣ, либосҳо, маркази шустушу ва ташхисгоҳи нақлиёти автомобилӣ дар шаҳри Хуҷанд аз ҷониби ширкати бисёрсоҳавии Нур дар асоси дастуру супоришҳои созандаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри татбиқи тарҳҳои инноватсионӣ роҳандозӣ шуда, дар оянда бо иҷрои нақшаҳо саҳми соҳибкорону сармоягузорон боз корхонаҳои нав ташкил ёфта, дар раванди саноатикунонии кишвар саҳми назаррас гузошта мешавад. Таъмини сокинони деҳаи Обурдони ҷамоати деҳоти Ивантоҷики ноҳияи Кӯҳистони Мастчои вилояти Суғд дар партави ҳидоятҳои созандаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати боз ҳам беҳтар намудани сатҳи иҷтимоии сокинони мамлакат рӯи кор омадааст. Бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва саҳми ободкоронаи сокинон аз масофаи 5 километр тавассути қубурҳо ба деҳаи Обурдони ноҳияи Кӯҳистони Мастчо оби тозаи нӯшокӣ оварда шуд. Сокинони деҳаи Обурдон, ки аз маркази ноҳия дар масофаи 20 километр дур ҷойгиранд, аз таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба аҳли ҷомеаи диёр изҳори сипосу миннатдорӣ баён намуданд. Ин дастовард маҳз тавассути сиёсати хирадмандонии Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба анҷом расид. Мардуми деҳа аз ин иқдом бисёр хушнуд ҳастанд ва барои пешбурди сиёсати давлат ҳамеша пуштибон мебошанд. Ҳамакнун бо кашидани хати нави обрасонӣ сокинони деҳаи Обурдони ҷамоати деҳоти Ивантоҷики ноҳияи Кӯҳистони Мастчо ҳамарӯза бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин мегарданд. Зимни мавриди истифода қарор додани иншооти нави обрасонӣ иброз карда шуд, ки Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзанда ба сокинон пайваста таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд ва таъмин намудани сокинон бо оби тозаи нӯшокӣ аз зумраи он тадбирҳои беҳтарсозии аҳли ҷомеа ба шумор меравад. Бо мавриди истифода қарор додани иншооти нави обрасонӣ зиёда аз 400 хоҷагии деҳаи Обурдони ноҳияи Кӯҳистони Мастчо бо оби нӯшокӣ таъмин гардиданд. Масъулон иброз доштанд, ки ба ҳар як нуқтаи обрасонӣ ҳисобкунакҳои муосир насб карда шудааст ва роҳандозии чунин тадбир имконият медиҳад, ки оянда сокинон оби дастрасгардидаро мақсаднок истифода намоянд. Бо мавриди истифода қарор додани иншооти нави обрасонӣ дар маҷмӯъ зиёда аз 1500 аҳолии деҳаи Обурдон бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин мегарданд. Дар заминаи татбиқи лоиҳа бо таваҷҷӯҳ аз дастгириҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади ҳалли норасоии оби нӯшокӣ ба сокинони ду деҳаи кӯҳдомани ҷамоати деҳоти Иван Тоҷик бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Кӯҳистони Мастчо ва ҳамдастии шарикони рушд моҳи феврали соли 2025 барои бунёди иншооти нави обрасонӣ корҳои сохтмонӣ шурӯъ гардид. Тавассути қубурҳо аз масофаи 7000 метр ва бо саҳмгузории сокинон хати оби нӯшокӣ кашида шуд. Бо басомон расонидани корҳои бунёдӣ дар давоми 10 моҳ иншооти нави обрасонӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Ҳамакнун бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншооти нави обрасонӣ сокинони деҳаҳои худгифи Офтоб ва худгифи Сояи ҷамоати деҳоти Ивантоҷики ноҳияи Кӯҳистони Мастчо бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин карда мешаванд. Барои пурра таъмин намудани 181 хоҷагии деҳаҳои худгифи Офтоб ва худгифи Соя ба воситаи қубурҳо дар масофаи 5000 метр хати оби ошомиданӣ ба деҳаҳо кашида шудааст. Иброз гардид, ки давоми соҳибистиқлолии мамлакат деҳаҳои худгифи Офтоб ва худгифи Сояи ҷамоати деҳоти Ивантоҷик боз ҳам ободу зебо гардида, гузашта аз ин рӯстои мазкур бо оби полезӣ таъмин гардидааст, ки ин барои шодоб намудани заминҳои кишт ва беҳдошти ҳосили баланди зироатҳои кишоварзӣ мусоидат менамояд. Иброз гардид, ки давоми соҳибистиқлолии мамлакат деҳаҳои худгифи офтоб ва худгифи сояи ҷамоати деҳоти Иван Тоҷик боз ҳам ободу зебо гардида, гузашта аз ин рӯстои мазкур бо оби полезӣ таъмин гардидааст, ки ин барои шодоб намудани заминҳои кишт ва бардошти ҳосили баланди зироатҳои кишоварзӣ мусоидат менамояд. Роҳандозии тадбири мазкур дар доираи амалҳои созандагӣ ба истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ маҳсуб ёфта, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ тавонистанд, ки бо амалӣ намудани чунин амалҳои ободкорона дар деҳаи Вердасти ноҳия дар имрӯз як иншооти дигари обрасониро мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. Ҳамчунин дар ин рӯз сокинони деҳаи Вердости ҷамоати деҳоти Иван Тоҷик соҳиби тӯҳфаи арзишманд гардиданд. Давоми 2 моҳ бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми сокинон бо арзиши 2 100 000 сомонӣ иншооти нави обрасонӣ ба истифода дода шуд. Дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 ду иншоот хати оби полезӣ ба нақша гирифта шуда буд, ки якеш ба масофаи қариб 7 километр, лӯлаҳои диаметрашон 225 барои 350 гектар заминҳои бекор хобида барои дар соли 2026 ба гардиши кишоварзӣ ворид карда мешаванд. Инчунин дар деҳи Вердоси ҷамоати Иван Тоҷик яке иншоотҳои дигар мебошад, ки ба масофаи 4 километр ба лӯлаҳои қутрашон 160 миллиметра кашида шуд, ки дар соли 2026 ин ҳам бошад боз 50 гектари дигар заминҳои бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ ворид мешавад. Зимни ифтитоҳи иншооти нави обрасонӣ масъулон иброз доштанд, ки ҳадаф аз роҳандозии чунин тадбир шодоб намудани майдони заминҳои корами кишоварзон мебошад. Бо мавриди истифода қарор додани иншооти нави обрасонӣ майдони 50 гектар заминҳои саҳмдорони деҳаи Вердост бо оби полезӣ таъмин карда хоҳад шуд. Давоми соли 2025 дар ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ 400 гектар заминҳои нав ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шуд, ки ин барои дарёфти ҳосили баланди маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ дар оянда мусоидат менамояд. Масоҳати умумии заминҳои корами ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ 5000 гектарро ташкил менамояд. Саҳмдорон ва кишоварзони ноҳия соли 2025 дар баробари кишти зироатҳои гуногун дар майдони 4000 гектар картошка кишт намуда, аз ҳар гектар 500-550 сентнери ҳосили картошка бардошт намуданд. Ҳадафи аслии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳ таваҷҷӯҳ ба рушди соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, мақсад доранд, ки ҳамасола ҳосилнокии маҳсулоти соҳаи кишоварзиро зиёд намоянд. Ҳосили боранҷ парваридаро хоҷагидорон ҷамъоварӣ намуда, қисме аз ҳосили картошкаро барои тухмии соли оянда ва ҳосили баланди ба дастовардаро дар майдонҳо захира намуда, ҳосили ҷамъовардаро марҳила ба марҳила пешниҳоди бозори истеъмолӣ менамоянд. Аз рӯи гуфтаи аҳли заҳмат, соли ҷорӣ онҳо ҳосили фаровони картошка ба даст оварданд ва имконият доранд, ки бозори шаҳру ноҳияҳои мамлакатро бо картошкаи худӣ таъмин намоянд. Барои ноил гардидан ба дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ аз худкунии заминҳои нав ва обёрии он мебошад. Дар ин замина бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд тибқи лоиҳа дар деҳаи Себағи ҷамоати деҳоти Лангар иншооти нави обрасонӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Тавассути қубурҳо аз масофаи 6600 метр ба деҳаи Сабағ оби полезӣ оварда шуд. Корҳои бунёдӣ дар иншооти нави обрасонӣ аз рӯи нақша ва бо сифати баланд бо арзиши 4 300 000 сомонӣ ба сомон расонида шуд. Ба ташаббуси ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон бунёд шуд. Ана бинед, ободӣ имрӯз об омад, 350 гектар замин бо тайёр мешавад, ана ободӣ мешавад. Об омад, шукр мекунему ҳами тамоми ҳами замина, замини поина картишка мезанем, ин на боғ мекунем, алаф мекорем, Тамоми маҳсулотро дар ҳамин тайёр мекунем, барои худмон фоидааш худмон мебинем, бозори Тоҷикистонро ғанӣ мекунем. Мавриди истифода додани иншооти нави обрасонӣ гуфта шуд, ки давоми соли 2025 дар ноҳия ин дуюмин иншооти нав мебошад, ки бо ба истифода додани он дар маҷмӯъ 400 гектар заминҳои нави давоми соли ҷорӣ аз худгардида дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ оянда пурра обёрӣ карда мешавад. Ҳамчунин иброз гардид, ки иқдоми ба гардиши заминҳои кишоварзӣ ворид намудани заминҳо дар ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ давоми соли 2026 ҳам аз ҷониби масъулон идома дода мешавад ва ин омилҳо имконият медиҳад, ки ҳосил фаровон ва бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ таъмин карда хоҳад шуд. Имрӯз раиси Маҷлиси Миллӣ Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Мардумии Чин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Го Ҷитзюн мулоқот анҷом доданд. Дар мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои ҳамкорӣ миёни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Чин мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар оғози суҳбат Го Ҷитзюнро ба оғози фаъолияти намояндагӣ дар Тоҷикистон шодбош гуфта, бо итминон иброз доштанд, ки бо талошу фаъолияти самарабахш ҷиҳати такони тоза бахшидан ба муносибатҳои шарикии ду кишвари ҳамсоя дар арсаҳои гуногуни ҳамкорӣ саҳми арзанда мегузоранд. Ҷонибҳо ба рушди ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратӣ ва иҷтимоию фарҳангӣ аҳамияти аввалин дараҷа дода, таъкид намуданд, ки Тоҷикистон ва Чин дорои имконият ва захираҳои фаровони ҳамкориҳои гуногунҷанба мебошанд. Ҷонибҳо ҳавасмандии хешро ҷиҳати рушду густариши бештари ҳамкориҳо байни мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Чин дар соҳаҳои иқтисод, тиҷорат, гуманитарӣ, тандурустӣ, маориф, фарҳанг, сайёҳӣ ва кишоварзӣ таъкид намуданд. Дар мулоқот ҳамчунин атрофи дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ мубодилаи афкор сурат гирифт. 18 ноябр дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия ҷаласаи Шӯрои сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай баргузор гардид, ки дар кори он сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода иштирок ва суханронӣ намуд. Дар ҷаласа вазъи кунунӣ ва дурнамои ҳамкорӣ дар соҳаҳои нақлиёт, энергетика, сармоягузорӣ, гумрук, кишоварзӣ, тағйирёбии иқлим, амният ва бахшҳои фарҳангию гуманитарӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. Сарвазири кишвари мо таъкид намуд, ки Тоҷикистон робитаҳои тиҷоратӣ ва иқтисодиро бо кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай самти муҳими фаъолияти иқтисоди хориҷии худ медонад. Тавре зикр шуд, бо вуҷуди таъсири омилҳои беруна иқтисоди Тоҷикистон рушди устувори худро нигоҳ медорад. Суръати афзоиши он дар соли 2025 8,2% пешгӯӣ мегардад. Дар ҳамин ҳол аз 3,2 ҳиссаи гардиши тиҷорати хориҷии мо бо кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай рост меояд, ки ин рақам мунтазам дар ҳоли афзоиш аст. Таъсиси Бонки рушди созмони ҳамкории Шанхай метавонад қадами калидӣ дар самти дастгирии лоиҳаҳои бузурги муштарак гардад. Барои беҳтар кардани ҳамлу нақли фаромарзӣ Тоҷикистон пешниҳод менамояд, ки платформаи ягонаи рақамии созмони ҳамкории Шанхай барои идоракунии ҳамлу нақли мултимоделӣ таъсис дода шавад, гуфт Қоҳир Расулзода. Ҳамзамон пешниҳод гардид, ки кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай ҳамкориро дар бахшҳои саноати кӯҳӣ, насоҷӣ, коркарди маводи ғизоӣ, инноватсия ва технологияҳои сабз тақвият бахшад. Барои таҳкими амнияти озуқаворӣ таъсиси платформаи электронии минтақавии маҳсулоти кишоварзӣ зарур шумурда шуд. Сарвазири кишвар табодули фарҳангиро омили муҳими рушд унвон карда пешниҳод намуд, ки табодули донишҷӯён миёни кишварҳо боз ҳам густурда гардад. Дар анҷом таъкид гардид, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ба ӯҳда гирифтани раёсати Шӯрои сарони ҳукуматҳои созмони ҳамкории Шанхай саъю кӯшиши худро ба навсозии минбаъдаи стратегии рӯзномаи иқтисодии созмон равона хоҳад кард. Тоҷикистон ҷонибдори ҳамкориҳои созанда бо ҳамаи кишварҳои узв аст ва азм дорад дар ташаккули созмони ҳамкории Шанхай ҳамчун иттиҳоди сулҳ, рушд ва шукуфоӣ саҳм гузорад. Ҳамзамон бояд таъкид намуд, ки баъд аз анҷоми ҷаласа президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин сарони ҳукуматҳо, сарвазирони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхайро ба ҳузур пазируфт. Дар вухӯри масоили ҳамкории кишварҳо дар чорчӯби созмони ҳамкории Шанхай баррасӣ гардида, оид ба масъалаҳои мубрами муносибатҳои бисёрҷониба ва натиҷаҳои ҷаласаи навбатӣ табодули афкор сурат гирифт. Дар шаҳри Дюссельдорфи Олмон бахшида ба рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид. Дар ин тадбир тоҷикон аз аксари кишварҳои Иттиҳоди Аврупо, ки он ҷо кору фаъолият доранд, иштирок намуданд. Ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. Дар фазое ки арзишҳои гуногун ба ҳам омехтаву рангорангии фарҳангоро ба миён овардааст, рақсу суруду оҳангҳои тоҷикона ин дафъа танинандоз гардид. Бори нахуст рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар қораи Аврупо бо шаҳомат истиқбол гирифта шуд, ки дар шаҳри Дюссельдорфи Олмон тоҷикони муқими кишварҳои иттиҳодро ба ҳам ҷамъ овард. Беш аз 1500 нафар тоҷик дар тадбири фарҳангӣ бахшида ба рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзиданд. Ин намоиш ва маҳфили воқеии тоҷикона, ки тараннуми якдилии тоҷикони кулли дунёро фарогир буд, табдил ёфт. Сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Федеративии Олмон таъкид дошт, ки новобаста аз дурӣ ҳар тоҷик посдору эҳтиромгузор ба арзишҳои миллӣ, фарҳангу анъанаҳои тоҷикона буда, ҳар ҷашн, иду маросимро дар сарҷамӣ ва иттиҳод истиқбол мегиранд. Хоса таҷлили рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки нишона аз мактаби худшиносиву меҳанпарастӣ, ифтихори ватандориву ватандӯстист, барои тоҷикони бурунмарзӣ аҳамияти махсус дорад. Аз ҷумла сарҷамъии имрӯза ҳам самарае аз шакли идории президентӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки имконияти иқомати кору фаъолиятро дар дохил ва рафтуҳои бемамонияту озодро ба кишварҳои мухталифи дунё фароҳам овардааст, маънидод гардид. Тоҷикони бурунмарзиро бахшида ба рӯзи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон санъаткорони маъруфи мамлакат таҳният гуфтанд. Аҳли ҳунар бо санъати баланд як пораи фарҳанги бои миллиро дар ин рӯз пешниҳоди иштирокчиён намуданд, ки аз рақсу суруд оҳангҳои ҷолиб иборат буд. Фазои шаҳри Дюссельдорфро санъаткорони маъруфи кишвар дар ин рӯз рангу реби тоҷикона бахшиданд ва пераҳану гулдӯзиҳои тоҷикона барои меҳмонон вижагиҳои фарҳанги миллиро, ки арзиши бузурги таърихӣ доранд, муаррифӣ намуданд. Чорабинии фарҳангӣ дар шаҳри Дюссельдорфи Олмон бо ташаббуси сафорати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Федеративии Олмон дар ҳамкорӣ бо ширкати ҳавопаймоии Сомонер, Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва пайванди тоҷикони Олмон доир гардид. Дар ин доира ҳамчунин намоиши сару либоси миллӣ баргузор шуд, ки дар он чакану атласу адрас ба намоиш гузошта шуд. Сару либосе, ки ҳар нақшу нигораш мазмун, муҳтаво ва таърихи қадима доранд. Ин тадбир ба майдони воқеии муаррифии санъати миллӣ ва ҷашни иттиҳоду якдилии тоҷиконе, ки дар кишварҳои мухталифи Аврупо кору фаъолият доранд, табдил ёфт ва бори дигар далолати онро дод, ки новобаста аз он ки тоҷикон дар кадом гӯшаи олам кору фаъолият доранд, ҳамеша дар гирди сиёсати ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон сарҷамъу иттиҳоданд. Бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор анҷом меёбад. Тансиҳату хонобод бошед. Айнӣ яке аз ноҳияҳои рӯ ба рушди вилояти Суғд буда, дар соҳили дарёи Зарафшон ҷойгир аст. Рушду пешрафт ва тараққиёти ин ноҳияи дурдасти кӯҳистони мамлакат ба замони соҳибистиқлолӣ рост меояд. Сокинонаш заҳматқарин ва ободкору бунёдкор буда, сиёсати созанда ва дурандешонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро аҳлона пуштибонӣ намуда, бо кору пайкори нек ҳамеша барои ояндаи дурахшони ноҳия заҳмат мекашанд. Ноҳия дар зарфи 34 соли истиқлолияти давлатӣ бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии давлат ба пешравиҳои бузург ноил гардида, на танҳо марказ, ҳатто дурдасттарин деҳоти он бо бунёд гардидани иншооти гуногунтаъиноти наву замонавӣ комилан тағйири симо кардааст. Дар ноҳия бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои бузурги созандагию бунёдкорӣ ҷараён дошта, барои сокинон шароиту имконоти мусоиди кору зиндагӣ муҳайё карда шудааст. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои созандагиву ободонӣ ҷиҳати сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тасвиб расид. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия низ дар ҳамин асос нақша чорабиниҳо омода намуданд, ки зиёда аз 595 иншоотҳои таъиноташон гуногун бояд мавриди истифода қарор гиранд. Имрӯз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия бо дастгирии соҳибкорон, бо дастгирии кулли сокинони ноҳия зери сиёсати созандаи Пешвои муаззами миллат заҳмат кашида, то имрӯз 575 адад иншоотҳои таъиноташон гуногунро ба истифода доданд, ки 96,6%-ро ташкил медиҳад. Барои коҳиш додани сатҳи муҳоҷирати меҳнатӣ умуман дар коргоҳу корхонаҳои саноатии ноҳия зиёда аз 800 нафар сокинон бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. Тамоми соҳаҳо дар доираи нақшаҳои кул бо маром пешрафт намуд. Барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии ноҳия барои солҳои 2019-2025 соли 2020 тасдиқ гардида, бо мақсади расидан ба ҳадафҳои рушд ва афзалиятҳои пешрафти тамоми соҳаҳо то имрӯз самаранок татбиқ гардида истодааст. Барномаи мазкур 74 лоиҳаро дар маҷмӯъ дар бар гирифта, барои ноил гардидан ба дурнамои он аз ҷониби давлат тадбирҳои самарабахш амалӣ гардид. Дар ноҳияи Айнӣ бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 595 иншооти гуногунтаъинот бо таъсиси қариб 1000 ҷойи корӣ ба нақша гирифта шудааст. Дар натиҷаи вусъат бахшидани корҳои бунёдкорӣ дар марказ ва деҳоти ноҳия дар умум 575 иншоот сохта мавриди истифодаи умум қарор дода шудаанд. Соли 2026 бошад, дар доираи нақшачорабиниҳои ҷашнӣ бунёд ва навсозии 100 иншооти дигар ба нақша гирифта шудааст, ки ин иншооте мебошанд, ки иловатан ба қайд гирифта шудаанд. Дар радифи ин созандагиҳо, ободкориҳо, бунёдкориҳо дар ноҳияи Айнӣ нақшачорабиниҳо ба пешвози ин санаи муқаддас тартиб дода шудааст ва амалӣ гардида истодааст. Ноҳияи Айнӣ яке аз ноҳияҳои саноатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Дар ноҳияи Айнӣ 7 ҷамоати деҳот ва 2 шаҳрак амал мекунанд ва яке аз ҷамоатҳои дурдасте, ки дар ноҳия ҳаст, ин ҷамоати деҳоти Шамтуч аст, ки аз маркази ноҳия дар масофаи 50 километр ҷойгир шудааст. Ҷамоати деҳоти Шамтуч баҳри пешрафт ва шукуфоии ҷамоат, ки 5 деҳро дар бар мегирад, имрӯз бунёди кӯдакистон дар баъзаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48, ана толори варзишӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 17.